تماش‌های بین‌المللی در سیارات دولت پیشروان تشبسکو و فتح غروب صبح دانایی کتاب مقامات امنیت باید بیش از هر وقت دیگر هوشیار باشند. سیر و سیاحت برای صنعتی و کشاورزی و علم اجتماعی فروغ معرفت محبوب راهنمای ما جامعه تاجیکستان آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандаҳои азизи гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилооти ахборро мустақиман аз телевизиони тоҷикистон манзуратон мегардонем. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати гузоришҳо. тағйирёбии иқлим ва обшавии пиряхҳо дар саросари ҷаҳон, ташаббусҳои Тоҷикистон дар ҳалли масоили глобалӣ. корҳои ободониву созандагӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомеъ шароит дар сатҳи маҳал беҳтар мегардад. татбиқи нақшаҳои самаровар, рушди низоми муосири созандагӣ дар заминаи тадбирандешиҳои пайваста дар минтақаи Рашт. ҷиҳати гузариш ба рақамикунонии соҳаҳои иқтисоди миллӣ бо мақсади таъмин намудани шаффофияти муносибатҳои иқтисодӣ ва молиявӣ қадамҳои устувор дошта мешавад. Пардохтҳои ғайринақдӣ. ҳолати ногувори муассисаҳои фарҳангӣ дар ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ масъулият бардӯшӣ кист. хушкшавии ниҳолҳоро дар боғҳои ниҳолпарварии шаҳри Истарафшан кадом ниҳод бояд пешгирӣ намояд? шарҳи пурраи хабарҳо. 3 феврали соли 2025 дар шаҳри Душанбе ҷаласаи шӯрои Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мегардад. ҷаласаи шӯрои Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо қарори раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон соати 9 дар шаҳри Душанбе баргузор мегардад. 3 феврали соли 2025 соати 10 дар шаҳри Душанбе иҷлосияи 21-уми Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати шашум баргузор мегардад. шӯрои Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон иттилоъ медиҳад ки дар иҷлосияи 21-уми Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати шашум баррасии ҳисоботи прокурори генералии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи назорати риояи дақиқ ва иҷрои якхелаи қонунҳо дар ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2024, қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи истеҳсолоти органикӣ, қонунҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани илова ба қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизматрасониҳои давлатӣ, оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи адвокатура ва фаъолияти адвокатӣ ва оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ба меъёрдарории техникӣ, дигар қонунҳои қабулнамудаи Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар назар дошта шудааст. идомаи ахбор. пиряхҳо ки манбаи асосии обҳои нӯшиданӣ мебошанд дар шароити феълӣ бояд ҳамаҷониба ҳифз шаванд. тағйирёбии иқлим ва обшавии пиряхҳо боис шудааст ки захираҳои обӣ дар рӯи дунё кам гарданд. ҳалли саривақтии мушкилоти мазкур ва пешгирӣ аз паёмадҳои манфии дигаргуншавии иқлим дар сиёсати президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мавқеи намоён дошта, Тоҷикистон ҳамчун ташаббускори ҷаҳонии масоили марбут ба обу иқлим шинохта шудааст. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши Комрон Одиназода.
тағйирёбии иқлим яке аз мушкилоти имрӯзи ҷаҳони муосир пеш аз ҳама ба ҳолати пиряхҳо, захираҳои барф ва об таъсири манфӣ мерасонад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба ин масъала аз минбарҳои ташкилоту созмонҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ борҳо назару андешаҳо ва пешниҳодҳои судманд изҳор доштааст. Дар асоси қадномаи Маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид аз оғози соли 2025 минбаъд ҳар сол рӯзи 21 март ҳамчун рӯзи ҷаҳонии пиряхҳо таҷлил карда мешавад. Дар 2 даҳсолаи асри 21 дар натиҷаи гармшавии иқлим обшавии пиряхҳо мушоҳида шуда, ҷиҳати пешгирӣ аз он дар кишвар барномаи давлатии омӯзиш ва ҳифзи пиряхҳо дар Тоҷикистон барои солҳои 2010-2030 қабул шудааст ки тибқи ин барнома маркази омӯзишии пиряхҳо таъсис ёфт. захираҳои об зери таъсири ҷиддии тағйирёбии иқлим қарор доранд ва намунаи возеҳи ин падидаро метавон дар обшавӣ бо суръати пиряхҳо дар сатҳи глобалӣ аз ҷумла пиряхҳои Тоҷикистон арзёбӣ намуд. Соли 2025 дар шаҳри Душанбе конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба масъалаҳои ҳифзи пиряхҳо баргузор мегардад. Дар чаҳорчӯби ин конфронс стратегия, харитаи роҳ ва дигар санадҳои лозимаи байналмилалӣ оид ба татбиқи чораҳои зарурии муштарак дар ҳалли масъалаҳои пешгирӣ аз обшавӣ бо суръати пиряхҳо, ҳифзи пиряхҳо ва истифодаи самараноки онҳо дар сатҳи глобалӣ ва минтақавӣ ҳамчун манбаъҳои асосии обҳои мусаффои ошомиданӣ таҳия ва тасдиқ хоҳанд шуд. қабули қадномаи Маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид, яъне ташаббуси панҷуми Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати эълон гардидани соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо, гувоҳӣ боз ҳам баланд гардидани обрӯю эътибори Тоҷикистон дар арсаи ҷаҳонӣ мебошад. Ҷумҳурии Тоҷикистон дар пешбурди масоили ҷаҳонии обу иқлим ва мавзӯъҳои дигари рӯзномаи байналмилалӣ минбаъд низ ба ҳайси кишвари ташаббускор боқӣ хоҳад монд. имрӯз маҷлиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ баргузор гардид ки дар кори он вакилон ва гурӯҳҳои таблиғотчӣ иштирок намуданд. дар кори маҷлиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ намояндагон аз дастгоҳи кумитаи иҷроияи марказии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон, кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе ва ноҳияи Исмоили Сомонӣ, раиси комиссияи шаҳрии интихобот оид ба интихоботи вакилони маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе, раиси комиссияи ноҳиявии интихобот оид ба интихоботи вакилони маҷлиси вакилони халқи ноҳияи Исмоили Сомонӣ, аъзои кумитаи иҷроияи ноҳиявии ҳизб, гурӯҳҳои таблиғотӣ ва аъзои ташкилоти ҷамъиятии ҷавонон созандагони ватан дар ноҳия иштирок намуданд. Дар маҷлис баррасии масъалаҳои гузориши раиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ оид ба ҷанбасти натиҷаҳои фаъолияти кумитаву ташкилотҳои ибтидоии ноҳиявии ҳизб дар соли 2024 ва вазифаҳо барои фаъолияти минбаъда, тасдиқи нақшаи чорабинҳои кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ барои нимсолаи якуми соли 2025, пешбарии номзадҳо ба вакилии маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе дар ҳавзаи интихоботии ҳудуди ноҳияи Исмоили Сомонӣ, пешбарии номзадҳо ба вакилии маҷлиси вакилони халқи ноҳияи Исмоили Сомонӣ, тасдиқи қарорҳои маҷлиси умумии кумитаву ташкилотҳои ибтидоии ҳизбӣ оид ба қабули аъзо ба сафи ҳизб, тасдиқи қарорҳои маҷлиси муассисони ташкилотҳои ибтидоии ҳизбӣ оид ба таъсиси ташкилотҳои ибтидоии ҳизбӣ мавриди баррасӣ қарор гирифт. дар чорабинӣ гузориши раиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ оид ба ҷанбасти фаъолияти кумитаи иҷроия дар нимсолаи дуюми соли 2024 ва вазифагузориҳо барои фаъолияти минбаъда шунида шуд. дар робита ба масъалаи сеюм ва чоруми рӯзнома вобаста ба пешбарии номзадҳо ба вакилии маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе дар ҳавзаи интихоботии ҳудуди ноҳияи Исмоили Сомонӣ ва пешбарии номзадҳо ба вакили маҷлиси вакилони халқи ноҳияи Исмоили Сомонӣ, номзадҳои арзанда аз ҳизби халқи демократии Тоҷикистон пешбарӣ гардид. дар идома вобаста ба тасдиқи қарорҳои маҷлиси умумии кумитаву ташкилотҳои ибтидоии ҳизбӣ оид ба қабули аъзо ба сафи ҳизб ва қарорҳои маҷлиси муассисаҳои ташкилотҳои ибтидоии ҳизбӣ оид ба таъсиси ташкилотҳои ибтидоии ҳизбӣ қарорҳои дахлдор қабул карда шуд. солҳои охир дар пайи анҷоми корҳои созандагӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ иншооти таъиноти гуногун бо муосиртарин шароиту имконот мавриди истифода
قرار گرفتند که با باز هم بهتر شدن سطح زندگی ساکنان مساعدت می‌نماید. بخشیده به جشن 35 سالگی استقلال دولتی در ناحیه بنیاد و نوسازی 211 انشاءات به نقشه گرفته شده است که شماره بیشتر آنها را انشاءات ساحه‌های اجتماعی و خدمت‌رسانی تشکیل می‌دهد. توجه نمایید. طبق نقشه چاره‌بینی‌های حکومت جمهوری تاجیکستان در سمت آبادانی و سازندگی بخشیده به جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی در ناحیه عبدالرحمن جامی از جانب مقامات مرحله به مرحله انفراساختار کار و خدمت‌رسانی مکمل و به طلبات زمان جوابگو گردانیده می‌شود. موافق به اطلاع مسئولین بخش معماری و شهرسازی تا تجلیل جشن 35 سالگی استقلال دولتی، تعمیر و ازنوسازی و بنیاد 211 انشاءات گوناگون تعیینات به نقشه گرفته شده تا به امروز زیاده از 120 انشاءات ساخته مورد استفاده و بهره برداری قرار داده شده. در دیگر انشاءات بنیاد شونده کارهای ساختمانی موافق مقصد ادامه دارد. بنا و انشاءات بنیاد شونده اساساً ساحه‌های معارف و تندرستی، صناعت، فرهنگ و ورزش، سودا و خدمت‌رسانی، خانه‌های استقامتی، تعمیر و منفرش‌کنی راه‌های ماشینگرد و چراغان و سفالک‌پوش گردانیدن کوچه و راهروها و دیگر سمت و ساحه‌هایی که برای تامین شرایط خوب کار و زندگی ساکنان مساعدت می‌کند عبارت میباشد. بنا و انشاءات بنیاد شونده اساساً ساحه‌های معارف و تندرستی، صناعت، فرهنگ و ورزش، سودا و خدمت‌رسانی، خانه‌های استقامتی، تعمیر و منفرش‌کنی راه‌های ماشینگرد و چراغان و سفالک‌پوش گردانیدن کوچه و راهروها و دیگر سمت و ساحه‌هایی که برای تامین شرایط خوب کار و زندگی ساکنان مساعدت می‌کند عبارت میباشد. بخصوص در روند کارهای آبادانی و سازندگی بهر فراهمسازی شرایط مساعد تعلیم و تربیت نسل نورس، بناهای نوی تعلیمی و در نزد مؤسسه‌های احتیاج داشته صنفخانه‌های علاوگی ساخته مورد بهره برداری قرار داده می‌شوند. از سببی که مکتب ما مایده است، ما خواستیم که یک مکتب دوآشانه بسازیم و خیلی که می‌بینید در همینجا 5 صنفخانه علاوگی ساخته استیم با کمک پدر و مادران که فرزندانشان در سرما و خنکی بر مکتب دیگر دهه میروند. سال 2026 ماه سپتامبر ما ساختمان را به انجام رسانیده خوانندگان را با صنفخانه نو تامین میکنیم. نرسیدن جای نشست بود، از همین سبب ما در همین مؤسسه خودمون 4 تا صنفخانه علاوگی داریم با دستگیری کمیته پدر مادر میباشد. 2025 ماه سپتامبر نیا داریم همین را به استفاده. طور پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در پیام سالانه خود به مجلس عالی مملکت تاکید نمودند امروز در ساحه معارف مملکت 8 برنامه دولتی و 2 استراتژی درازمدت تطبیق شده ایستاده است که بر رشد و انکشاف تعلیم و تربیت، عملی‌گردانی اصلاحات ساحه، دستگیری مکتب و آموزگار، تالیف کتاب‌های درسی نسل نو و تکمیل مضمون و مندرجه تحصیلات مساعدت می‌نماید. در ادامه چنین دستگیری‌های حکومت مملکت ساکنان و صاحبکاران ناحیه عبدالرحمن جامی نیز در روند باثبات کارهای سازندگی و آبادانی در برابر مبلغ‌های بودجه، برنامه‌های دولتی، لایحه‌های سرمایه‌گذاری، مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه همچنین هوسمندی زیاد نشان داده برای در سطح بلند تجلیل نمودن جشن 35 سالگی استقلال دولتی وطن حصه‌گذاری می‌نمایند. طبق اطلاع مسئولین نزدیک به 60% کارهای به نقشه گرفته شده جشنی به استقبال 35 سالگی استقلال دولتی در ناحیه عبدالرحمن جامی به انجام رسانیده شده. در دیگر انشاءات بنیاد شونده کارهای ساختمانی با مرام ادامه دارد. موافق به طلبات شهرسازی در بنیاد انشاءات جشنی در ناحیه عبدالرحمن جامی، صحن و اطراف بنا و انشاءات بنیاد شونده توسط شنانیدن نهالان سایه افکن و آرایشی و سبز و خرمگردانی برای استراحت و فراغت ساکنان و مهمانان مساعد گردانیده می شود. اسماعیل صاحب نظریان، موسی نور محمد، ناحیه عبدالرحمن جامی، اخبار. تطبیق نقشه‌های ثمرآور، رشد نظام معاصر سازندگی در زمینه تدبیراندیشی‌های پیوسته در منطقه رشت. با افتخار 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در ناحیه رشت بنیاد 307 انشاءات به نقشه گرفته شده است که از این شماره 213 انشاءات تا امروز مورد بهره برداری قرار گرفته است. ادامه مطلب در تهیه ایدیگولی محمود. ناحیه رشت با شرافت استقلال دولتی کشور عزیزمان در حال رشد قرار دارد.
аз ҷумла ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар партави дастур ва ҳидоятҳои созандаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ бунёди 307 иншооти ҳаётан муҳими хоҷагии халқ пешбинӣ шудааст ки аз ин шумора то ҳамин давраи соли равон бо анҷоми корҳои сохтмонӣ 213 иншооти ҳаётан муҳим ба истифода дода шуд. аз шумораи иншооти ба истифода дода шуда 31 бинои муассисаи таълимӣ, 11 муассисаи тандурустӣ, 10 майдончаи варзишӣ, 4 бинои истиқоматии баландошона, 20 бинои марказҳои савдо, 6 коргоҳҳои хурди саноатӣ, роҳу хаттои об ва дигар иншооти хоҷагии халқро дар бар мегирад ки бадин васила 121 нафар шаҳрвандони маҳаллӣ соҳиби ҷойи кори доимӣ шуданд. бо мақсади суръат бахшидани раванди корҳои ободонӣ ба сардиҳои зимистон нигоҳ накарда, имрӯзҳо дар 93 иншооти ҳудуди ҷамъиятҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи Рашт корҳои сохтмонӣ аз рӯи нақшаи пешбинишуда идома дорад, то бадин васила маҳалли зист деҳаву ноҳия боз ҳам ободу зеботар шавад. солҳои охир аз файзу баракати истиқлоли давлатӣ ва бунёди иншооти хуштару баландошона ва дигар инфрасохтори замонавӣ симои маркази маъмурии ноҳияи Рашт шаҳраки Ғарм хеле ҳам ободу зебо шуда, ҳамаи ин ободкориҳо барои таъмини зиндагии шоистаи мардум равона шудааст. то ҳамин давраи соли ҷорӣ корҳои сохтмонӣ дар як қатор иншооти баландошона анҷом ёфта бо мақсади суръат бахшидани корҳои ободонӣ соҳибкорони ватандӯст ба бунёди якчанд биноҳои хуштару замонавии дигар оғоз намуданд. сохтмони бинои нави беморхона ва маркази саломатӣ дар шаҳраки Ғарм дар рамади барномаҳои бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо шарикони рушд моҳи августи соли 2022 оғоз гардида буд. соли гузашта бо анҷоми корҳои сохтмонӣ иншооти тандурустӣ дар муҳлати пешбинишуда ба истифода дода шуд. ҳамин таври корҳои созандагӣ дар дигар иншооти ноҳияи Рашт идома дошта, коргарон баҳри он ҷиддуҷаҳд доранд ки биноҳои бунёдшаванда дар муҳлати пешбинишуда ва бо сифати баланд ба истифода дода шаванд, то мардум аз онҳо солҳои тӯлонӣ истифода баранд. идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода, барои барномаи ахбор аз ноҳияи Рашт. ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати гузариш бар рақамикунонии соҳаҳои иқтисодии миллӣ бо мақсади таъмин намудани шаффофияти муносибатҳои иқтисодӣ ва молиявӣ қадамҳои устувор гузошта истодааст. президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ироаи паём ба маҷлиси олӣ дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии кишвар ба соҳаҳои бонкдорӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда таъкид доштанд ки то охири соли 2025 пардохтҳои ғайринақдӣ дар соҳаҳои буҷетӣ ва хизматрасониҳои давлатӣ пурра таъмин карда шавад. гузориши Мансури Ҷалол дар ин хусус. طبق معلومات تشکیلات‌های قرضی مالیوی حجم عملیات‌های غیرنقدی در سال 2024 به 30 میلیارد سومانی برابر گردیده است. 8.4 میلیون کارت پرداختی و 12 میلیون همیان الکترونی به قید گرفته شده است. کارت‌های پرداختی یکی از عامل‌های مهم کاهش دادن حجم پول نقد در معاملات میباشد. گزارش به نظام غیر نقدی طلبات اهالی را به پول نقد کاهش دادن نوبت‌پایی را در نزد بانکمات‌ها و خزینه‌های تشکیلات‌های قرضی مالیوی برای گرفتن پول نقد از بین میبرد و باعث صرفه وقت و خراجات علاوه‌ای اهالی میگردد. از جانب تشکیلات‌های قرضی مالیوی با مقصد رقم‌کنونی اقتصادیات با مقصد وسعت دادن حساب برابرکنی‌های غیر نقدی یک قطار خدمت‌رسانی‌های موثر پرداختی تهیه و تطبیق کرده شده ایستادند که از جمله اینها ضمن برنامه‌های موبیلی پرداخت‌ها توسط قبول پرداخت‌ها توسط پست ترمینال‌ها، کیارامزهای یگانه و کارت‌های پرداختی و دیگر ضمن برنامه‌های موبیلی میباشند. اینچنین در مؤسسه‌های سودای خدمت‌رسانی از جمله در نقطه‌های قبول خدمت‌رسانی‌های دولتی زیاده از 9200 پست ترمینال‌ها و زیاده از 3000
QRMs-ҳои ягонаи бо Бонки Миллӣ мувофиқа карда шуда насб карда шуданд, ки ба аҳолӣ имкон медиҳанд, ки пардохтҳои хизматрасонии давлатӣ ё умуман дигар хизматрасониҳоро ба таври ғайринақдӣ анҷом диҳанд. истифодаи пардохти ғайринақдӣ ҳангоми хариду фурӯш ба шаффоф гаштани амалиётҳои молиявӣ, зиёдшавии ҳаҷми амонатҳо ва коҳишёбии иқтисодиёти пинҳонӣ мусоидат менамояд. гузаштан ба технологияи рақамӣ ва умуман дар маҷмӯъ ғайринақдӣ кардани тамоми амалиётҳо, агар ин аз як тараф ба таъмини бехатарии низоми бонкӣ мусоидат намояд, аз дигар тараф ба зиёд шудани сарчашмаҳои молиявӣ, зиёд шудани ҳаҷми захираҳои бонкӣ ва зиёд шудани пешниҳоди қарзҳо ба самтҳои афзалиятноки иқтисодӣ мусоидат менамояд. ғайринақдӣ гардонидани равандҳо аҳамияти муҳими иқтисодӣ дошта, истифодаи воситаҳои пардохти ғайринақдӣ ҳангоми анҷом додани пардохтҳои хизматрасониҳои давлатӣ ин равандро осон ва мувофиқ мегардонад. Бонки Миллии Тоҷикистон бо мақсади боз ҳам сода ва дастрас намудани анҷом додани амалиётҳои ғайринақдӣ лоиҳаи QRMs-и ягонаро амалӣ намуд, ки ин лоиҳа имкон дод, ки истифодабарандагони заминабарномаи мобилӣ тавассути дилхоҳ-ҳамёни электронӣ тариқи ҳамин QRMs-и ягона пардохтҳоро ба таври ғайринақдӣ анҷом диҳад. қаблан ҳар як ташкилоти қарзӣ QRMs-и худашро дошт ва метавонист танҳо ба гӯем муштариёни худ хизмат расонӣ кунад. Татбиқи лоиҳаи QRMs ягона имкон дод, ки новобаста аз он ки QRMs аз кадом ташкилоти қарзӣ аст, шаҳрвандон метавонанд тавассути дилхоҳ ҳамёни электронӣ пардохтҳои ғайринақдиро анҷом диҳанд. айни замон зиёда аз 25 ташкилоти қарзи молиявӣ ба ҳамин низом ки ҳамроҳ шуданд, боз ду ташкилоти қарзӣ дар раванди татбиқ қарор дорад. тавре президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми навбатӣ дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ таъкид намуданд, дар бисёр кишварҳо нишондиҳандаҳои пардохтҳои ғайринақдӣ 80-90% ташкил медиҳад. ин яке аз роҳҳои асосии таъмин намудани шаффофияти амалиёти хизматрасонӣ ба ҳисобгирӣ ва пешгирии коррупсия мебошад. гузаштан ба низоми пардохтҳои ғайринақдӣ барои таъмини шаффофияти амалиёти молиявӣ, ғанӣ гардонидани буҷети давлатӣ, пешгирии омилҳои коррупсионӣ, коҳиш додани таъсири омилҳои инсонӣ заминаи мустаҳкам гузошта баҳри баландбардоштани рейтинги байналмилалии мамлакат ва ҷалби сармояи хориҷӣ шароити мусоид фароҳам меоварад. гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор ва Илёс Бобоҷон аз вилояти Суғд. гузариш ба низоми пардохтҳои ғайринақдӣ барои ноил гардидан ба устувории молиявии давлат ва рушди иқтисодӣ нақши муҳим дорад. бо ин назардошт аз моҳи августи соли 2023 дар мамлакат раванди ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ густариш пайдо кард. таҳкими инфрасохтор хусусан ҷорӣ намудани воситаҳои муосири электронӣ ба он боис гаштааст, ки рӯзторӯз пардохтҳои ғайринақдӣ афзоиш ва талаботи аҳолӣ ба пули нақд коҳиш ёбад. 28 декабри соли 2024 президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ироаи паём ба масъулини вазорату идораҳои дахтори кишвар дастур доданд, ки то охири соли 2025 пардохтҳои ғайринақдӣ дар соҳаҳои буҷетӣ ва хизматрасониҳои давлатӣ пурра таъмин карда шаванд. ба таъкиди сарвари давлат ин яке аз роҳҳои асосии таъмин намудани шаффофияти амалиёти хизматрасонӣ ба ҳисобгирӣ ва пешгирии коррупсия мебошад. дар 19 филиал ва 142 адад марказҳои хизматрасонии бонки амонатбонк дар вилояти Суғд барои амалисозии раванди ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ инфрасохтори зарурӣ фароҳам оварда шудааст. шумораи банкоматҳои ҳудуди вилоят 96 адад, таҷҳизотҳои терминалӣ 1158 адад ва QRMs-ҳои ягонаи Бонки Миллӣ 1252 ададро ташкил медиҳад. теъдоди дорандагони кортҳои бонкӣ бошад ба беш аз 543 000 нафар расидааст. боиси қайд аст, ки дар соли 2024 тавассути филиалҳои бонк ба маблағи беш аз 5.9 миллиард сомонӣ амалиётҳои ғайринақдӣ, ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ ба анҷом расонда шудааст.
тавре аз нишондиҳандаҳои оморӣ бармеояд давоми бештар аз як соли охир дар вилояти суғд шумораи шабакаи терминалии ташкилотҳои қарзии молиявӣ ва воситаҳои электронии пардохтӣ аз ҷумла кортҳои пардохтӣ ва ҳамёнҳои электронӣ афзоиш ёфтааст. ин аз он шаҳодат медиҳад ки эътимоду боварии аҳолӣ ба воситаҳои муосири пардохтҳои электронӣ ва истифодаи он беш аз пеш зиёд мешавад. то гузаштан ба ин намуди пардохт ҳамаи пардохтҳо нақдӣ бо воситаи хазинаҳои амонатбанк сурат мегирифт. пӯшида нест ки дар хазинаҳои амонатбанк навбатпоӣ зиёде буд. баъд аз гузаштан ба чунин намуди пардохт навбатпоӣ дар назди хазинаҳои амонатбанк қариб ки аз байн рафтааст. имрӯз ҳар нафар метавонад дар дилхоҳ вақт тамоми намуди пардохтҳои худро тавассути телефонҳои мобилӣ бо истифодаи заминабарномаҳои мобилӣ пардохт намояд. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи тадбирҳои таҳким бахшидани ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ дар мамлакат ба ин самт такони ҷиддӣ бахшид. коршиносони масъалаҳои иқтисодӣ иброз медоранд ки таҷрибаи давлатҳои пешрафта баёнгари он аст ки густариши низоми ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ яке аз омилҳои рушди босуботи иқтисодиёти миллӣ ва низоми молиявии мамлакат маҳсуб шуда барои таъмини шаффофияти амалиёти молиявӣ, ғанӣ гардонидани буҷети давлат, пешгирии омилҳои коррупсионӣ ва коҳиши таъсири омилҳои инсонӣ нақши муҳим дорад. дар паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон оиди вусъат додани ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ то охири соли 2025 пурра гузаштан ба ин низом таъкидо ба амал оварда шуд. филиали рақами 35 корхонаи воҳиди давлатии бонки амонатгузории ҷумҳурии тоҷикистон амонатбонк дар ноҳияи ҷабор расулов соли 2024 334 миллион сомонӣ ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ гузаронида шуд ва хуб дарк кардан сокинони ноҳия ки ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ ин ба манфиати худи онҳо буда саргардониро аз байн бурда вақти камро талаб мекунад. низоми ғайринақдӣ барои аҳолӣ якчанд афзалиятро доро мебошад. махсусан зарурати бо худ ҳамроҳ гирифта гаштани маблағи зиёд аз миён рафта ҳамзамон ҳамеша имкони пардохтани нархи моли харидашуда дар дохил ва хориҷи мамлакат вуҷуд дорад. филиали корхонаи воҳиди давлатии бонки амонатгузории ҷумҳурии тоҷикистон амонатбонк дар шаҳри гулистон тавассути 10 адад посттерминалҳо, 4 адад банкомат, 46 адад ПТС терминалҳо ва 53 адад QR-рамзҳо ба мизоҷон хизматрасониҳои гуногуни бонкиро анҷом дода истодааст. амалиётҳои гузарондашуда дар соли 2024 тариқи ПТС терминалҳо ва QR-рамзҳо 12,1 миллион сомониро дар бар мегирад ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 10 миллион сомонӣ зиёд гардидааст. дар давоми соли 2024 амалиётҳои ғайринақдӣ аз шахсони воқеӣ ба маблағи 30,9 миллион сомонӣ ва аз корхонаҳо ташкилотҳо бошад 81,6 миллион сомонӣ қабул карда шудааст. бино ба таъкиди коршиносони масъалаҳои иқтисодӣ барои такмили асосҳои боз ҳам беҳтар гардонидани ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ иродаи қавии на танҳо бонкҳо ва ҳукумати мамлакат зарур аст, балки саъю кӯшиши муштараки аҳолӣ, соҳибкорон ва дигар истифодабарандагон доир ба низоми пардохти ғайринақдӣ зарур ва муҳим мебошад. абдуваҳоби абдусаттор, Ильёс Бобоҷон, вилояти Суғд, ахбор. идомаи ахбор. вобаста ба ҳолати ногувори муассисаи фарҳангии ҷамоати деҳоти чӯбеки ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ моҳи феврали соли 2024 тариқи барномаи иттилоотии ахбор гузориши таҳлилӣ пешниҳод шуда буд. мутаассифона бо гузашти наздик ба 1 сол мушкилоти ҷойдошта то ҳол бартараф нагардида, баръакс бинои муассисаи фарҳангӣ рӯз аз рӯз вайрону валангор шуда истодааст. танҳо эҳсоси гарми ватандӯстӣ ва татбиқи босамари нақшаву барномаҳои давлатӣ масъулини ноҳияи мазкурро водор мекунад то ин мушкилотро бартараф намояд. вазъи феълӣ дар гузориши хабарнигорони мо. моҳи феврали соли 2024 тавассути барномаи иттилоотии ахбори телевизиони тоҷикистон матлаберо пешниҳоди бинанда намуда будем ки вазъи ногувору тааҷҷубовари биноеро дар деҳоти чӯбеки ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ бозгӯӣ менамуд. аз таҳия ва инъикоси ин бино қариб 1 сол сипарӣ шуд. аммо чӣ мушкилоту монеа бошад ки касе аз масъулони ноҳия то ҳол баҳри бартарафсозии ҳолати ҷойдошта чораи зарурӣ намеандешанд. тибқи иттилои ба даст омада ин бино ба хонаи фарҳанг ё клуби деҳоти чӯбек тааллуқ дошта
ҳамзамон филиали китобхона дар он фаъолият мекунад. танҳо қисмати берунии бино рангу бор ва тирезаҳое ки ба чашм аён аст шишабандӣ карда шудаанд ва бо боридани барфу борон рангҳои бино аллакай рехта истодааст. магар бо рангу бор ва шишабандӣ намудан метавон гуфт ки ин мавзеи вайрона барқарор гардид. агар не, пас киро боз интизор бояд шуд то қисмати дохил ва болопӯши бино барқарор гардад. зимни наврбардорӣ хостем ҳолати феълии дохилии биноро пешниҳоди бинанда гардонем, вале ҳама дарҳо бар замми оне ки шикаставу заиф шудаанд бо қулф баста гардиданд. ҳарчанд кӯшиш намудем аз тирезаҳои шикаста ҳолати шифту фаршҳои биноро сабт намоем, мутаассифона дохили ҳуҷраҳои бино тира менамуд. хунукназарии масъулон ба ҳадде расидааст ки айни ҳол тавассути шифти бинои вайрона барфу борон ба фарш ва чӯбу тахтаҳои он рехта ҳолати баду ҳузунгезро мемонад. толори васеъу барҳавои бино ки имрӯз ба гӯшаи фаромӯшӣ рафтааст, макони хуби баргузории чорабиниҳои тантанавӣ ва барномаҳои театрикунонидаро бозгӯӣ менамояд, вале афсӯс аз шароити он вақта осоре намондааст. ҳангоми қаблан наврбардорӣ намудан дар дохили бино танҳо филиали китобхонаи рақами 10 деҳоти чӯбек фаъолият мекард ки бо дидани ҳолате чунин хулоса баровардан мумкин буд ки шояд китобхона ҳам фаъолият намекунад ё аз резиши барфу борон китобҳо паноҳ карда шудаанд. боридани барфу борони мавсими имсолаи зимистон аз шифти бино нишон дод ки дар ҳақиқат ин махзани илму маърифат зери барфу борон мондааст. ин буд ки ҳам аз хунукии дохил ва ҳам шифти вайронаи китобхона дари он баставу касе дар он ҷо ҳузур надошт. воқеан бо дидани ин мавзӯъ табъи кас хира мегардад, зеро таври қаблан ҳам гуфта гузаштем, ин ҷо бинои андак нею балки дошёна буда дар майдони тахминан наздики 1 гектар қомат афрохтааст. бинобар сабаби ҳолати ногувори ҷойдоштаи бино, кормандони хонаи фарҳанги деҳоти чӯбек ки бояд дар ин ҷо фаъолият намоянд, дар филармонияи мардумии ноҳия машғули коранд, иттилоъ дода буд масъули бахши фарҳанги ноҳия. ҳолати дигари нигароникунанда дар муассисаҳои таълимии ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ, ин норасоии синфхона ва қисме аз китобҳои дарсӣ дар баъзе аз муассисаҳои таълимӣ мебошанд ки зимни наврбардорӣ мушоҳида гардид. масъулияти ҷиддии масъулон дар ин самт низ тақозо карда мешавад. дар иртибот ба масоили норасоии китобҳои дарсӣ иттилоъ дода шуд ки ба ниҳодҳои болоӣ дархост пешниҳод намуданд ва имрӯз то пагоҳ бояд дастрасихонанда гардад. инро вақт нишон медиҳад то фаҳмида бошем ки воқеан муҳассилин ба адабиётҳои зарурӣ дастрасӣ пайдо намуданд ё на. аз дирӯз боз мо фармоишҳое ки қариб 10% мондагӣ ҳаст, имрӯз ё пагоҳ мо бояд дастрас кунем. таҳия ва инъикоси ин матлаб пеш аз ҳама ба хотири рафъи мушкилоти ҷойдошта дар шароити нисбатан хубу муосир фаъолият кардани муассисаҳо, инчунин муҳайёсозии шароиту имкониятҳои таълимии муҳассилин нигаронида шудааст. анваршоҳ сайдализода, сайҳомиди шариф, ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ, ахбор. дар ҳама шаҳру ноҳияҳои мамлакат тадбирҳои кабудизоркунии маҳал вусъат дода шудааст. дар шаҳри Истаравшан ҳолат баръакс аст. ба далели бетаваҷҷӯҳии масъулини дахлдор дар боғҳои ниҳолпарварии шаҳр дарахтон хушк шудааст. ин вазъ ки ба таъмини амнияти экологӣ халал эҷод мекунад, мутаассифона муддатҳои тӯлонист бартараф намешавад. мақомоти маҳаллӣ тадбирандешии саривақтии вазорати кишоварзиро дар бартараф намудани мушкилоти мазкур муҳим арзёбӣ мекунад. кадом ниҳод бояд пеши роҳи хушшавии ниҳолонро гиранд? то ҳол муаммо сарбаста боқӣ мондааст. тафсилот дар гузориши навбатӣ. дар дораи дастури ҳидоятҳои президенти мамлакат, пешвои муаззами миллат муҳтарам Имомали Раҳмон ва амалисозии барномаи давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 ва бо мақсади паст кардани шиддати газҳои гулхонаиву софу беғувор гардондани ҳавои атмосфера бо ташаббуси мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Истаравшан, бахши ҳифзи муҳити зисти шаҳр, масъулину саҳмдорони хоҷагоҳи деҳқонӣ инфиродию оилавии ниҳолпарварӣ дар ҷамоати деҳоти Сабристон мавҷуданд ва сокинони 22 кумитаи маҳаллу 9 ҷамоати деҳоти дигар ҳамарӯза дар шаҳру деҳоти ин кӯҳанзамин корҳои ниҳолшинонӣ ва сабзу хуррамгардонӣ бомаром идома меёбад. дар шаҳру деҳоти Истаравшан баробари дар канори роҳҳои калони нақлиётгард, кӯчаи хиёбонҳо ва гулгашу майдонҳо шинондани ниҳолҳои ҳамешасабзу ороишӣ ва мевадиҳандаи сояфкан, кишоварзони ҳами шаклҳои хоҷагидорӣ новобаста аз шакли моликият бо назардошти ниҳолони дар мазраъҳо кишшуда ва аз нав барқарорсозии 100 гектар боғҳои ниҳолони
میوه صادراتی را نقشه‌بندی کردند. همه این خوب است. ولی مؤسسه دولتی نهالپروری شهر استراوشان که زیرتابع وزارت کشاورزی جمهوری تاجیکستان شمرده می شود، در عملی سازی برنامه دولتی کبودزارکنی تا دوره سال 2040 و اجرای کارهای در بالا ذکر شده سهم گذاشته نمیتواند. چرا؟ چون که اداره ماموری کارخانه دولتی نهالپروری در حال زار و نزار قرار داشته، غیر از راهبر و 2 پاسبان دیگر متخصصان و کارگران نمیرسند. اداره ماموری طی چند سالها تعمیر نشده در یگان جای آویزه معرفگری کارخانه دیده نمی شود. یگانه کاری که در اداره دولتی نهالپروری شهر به سامان میرسانند در 2 حجره داخل بنا در سبدها صدها کوچت نهالان ارچه پرورش می‌یابند که من بعد به فروش برآورده می‌شوند. گذشته از این گرد و اطراف و سقف بناها پرچنگ افلاس و شکسته و ریخته‌اند. حتی از ته کرسی بنا نهال رویده و از بی‌صاحبی کلان شده، نهالان روی حولی به جنگلزار مبدل شده‌اند. زمین‌های گرد و اطراف کارخانه همه کش‌شونده آبی بوده اما نشان از کش ندارند. نظر به تاکید پاسبانزن مهرنیسا حیات و در موازنه اداره دولتی نهالپروری شهر 34 گکتر زمین موجود است که 31 گکتر کش‌شونده محسوب می‌یابد. طبق معلومات اداره امور شهر در این مزرعه‌ها 11 و از 3 گکتر غله کش کرده و از هر گکتر 20 سنتینری حاصل جمع‌آوری شده. در 13 و از 9 گکتر باغ و 2 از 29 گکتر تاک شنانده شده است. این دلیل‌ها را حجت از کمیته اداره زمین شهر استراوشان دسترس شده نیز تصدیق می‌سازند. اما در اصل نه از باغ درک است و نه از تاک. تنها در میان زمین کشاد تقریبا در میدان 2 گکتر نهال پرورشگاه نهالچه‌های نوبر کش کرده شدند و خلاص. حالدان‌ها میگویند که 13 گکتر باغ درختان بارآور را گویا سراسر خنک زده است و یا از ثمر مانده‌اند و مسئولین اداره دولتی نهالپروری شهر جهت از اعتبار ساقط کردن آنها به اداره‌های دخلدار حجت از اعتبار ساقط کردن پیشنهاد کردند. به هر حال امروز مؤسسه دولتی نهالپروری شهر استراوشان با معنای تام از فعالیت باز مانده است و احتیاط به تجدید نظر دارد. از این رو مسئولین و متخصصان تشکیلات مؤسسه‌های دخلدار را می‌باید سر این مسئله اندیشه نمایند وگرنه پگاه دیر می‌شود. مضبوط بابازاده، فردوس عمرов، عمرجان یوسفов، شهر استراوشان، اخبار. صنعتی کنونی با صورت کشور یکی از 4 هدف استراتژی حکومت مملکت به شمار رفته. بهره رسیدن به این هدف پیوسته تدبیرهای مشخص عملی کرده می شود. در ناحیه فرخار 38 کارگاه و کارخانه استحصالی فعالیت دارد که در تأمین ساکنان با کار دائمی زمینه گذاشته است. توجه نمایید. حکومت جمهوری تاجیکستان با به دست آوردن استقلال کامل و وحدت ملی در برابر دیگر ساحه‌های حیاتاً مهم و احیا و رشد ساحه صنعت توجه مخصوص روانه نموده جهت برطرف ساختن کمبودی‌های جای داشته در این سمت پیوسته تدبیرهای زیادی را راه‌اندازی و عملی می‌نماید. اعلان سالهای 2022-2026 همچون رشد صنعت از جانب پیشروی ملت محترم امامعلی رحمان و در این زمینه هر سال در قلمرو کشور ساخته به استفاده دادن کارخانه‌های خرد و بزرگ مالی استحصال کننده همزمان تامین گردیدن ساکنان با جای کاری دائمی دلیل رو بر رشد بودن ساحه صنعت در جمهوری تاجیکستان میباشد. با شرافت صاحب استقلالی مملکت و توجه خاصه رهبری دولت در ناحیه فرخار ولایت ختلان نیز این ساحه استراتژی به طور مرحله‌ای رشد نموده ایستاده است. با اطلاع مسئولان ناحیه حجم استحصال محصولات صنعتی در سال 2024 به 341 میلیون و 437,000 سومانی رسانیده شد که نسبت همین دوره سال گذشته برابر 118.7% میباشد. در حدود ناحیه فرخار 38 عدد کارخانه‌های استحصالی وجود دارد. سال 2024 کارخانه از جمله 10 عدد کارگاه ساخته به استفاده شدند که 250 نفر شهروندان با جای کار دائمی تامین شدند. کوشش می‌کنیم که در تامین ثمر ارزنده خود بکنیم. امروز در ناحیه فرخار مجموعاً 38 کارخانه‌های صنعتی از آن جمله 4 کارخانه کارکردی پخته، 6 کارگاه‌های نساجی، 2 کارگاه کارکردی شیر، 1 کارگاه کنسرو براری، 1 کارگاه نونی و قنادی، 4 کارخانه دوزندگی، 10 کارخانه استحصال مسکونی و 2 کارخانه استحصال در و تریزه‌های پلاستیکی فعالیت می‌نمایند. سال سپری شده 20 کارخانه نشانداد حجم محصولات صنعتی را نسبت همین دوره سال گذشته زیاد نمود. تنها در سال 2024 در ناحیه فرخار 6 کارخانه و کارگاه‌های استحصالی به استفاده داده شدند که فعالیت آنها با استحصال خشت پخته و خام، استحصال سمنت، بتون و گلگچ، استحصال خشت سمنتی و در و تریزه‌های پلاستیکی
равона гардидааст. Кооперативи матлуботии Шукрона ки ба коркард ва истеҳсоли маҳсулоти ширӣ машғул аст, аз лиҳози иқтидори истеҳсолӣ ва таъмини аҳолӣ ба ин нав маҳсулот ягона корхона мебошад. Дар кооператив айни ҳол 11 нафар корманд аз ҳисоби сокинони маҳаллӣ фаъолият намуда ба истеҳсоли қаймоқ, сметана, кефир, ҷурғот ва дуғо машғуланд. Масъулони корхона иқтидори истеҳсолии маҳсулоти шириро бобати таъмини мағозаву марказҳои савдои ноҳия ва берун аз он қонеъкунанда арзёбӣ менамоянд. соли 2024 тонав 665 литр ширро коркар карда ба мағозаҳои ноҳияи Фархор, ноҳияи Дангара ва ноҳияи Ҳамадонӣ пешниҳоди харидона намуд. Кооперативи матлуботии Шукрона феълан дорои сардхона, гармхона ва техникаҳои зарурӣ мебошад. Бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷалби шарикони рушд ва қисме аз даромади корхона дар назди кооператив сохтмони як бинои дуошёна ҷараён дорад. Масъулон мегӯянд баъди пурра анҷом ёфтани корҳои сохтмонӣ, ворид намудани техникаву технологияҳои муосир ва фаъолият дар бинои нав бобати афзун гардидани иқтидори истеҳсолии маҳсулот ва зиёд намудани шумораи кормандон тадбирҳои иловагӣ меандешанд. бо дастгирӣ бевоситаи пешвои муаззами миллат муҳтарами мудир раҳмон ва ҷалби шарикони рушд ки ба мо таҷҳизоти нав замонавӣ фароҳам гардида мо соҳибкорон тақсир намекашем. Барои коркард ва истеҳсоли маҳсулоти ширӣ дар кооперативи матлуботии Шукрона масъулон ширро аз хоҷагии шорупарварии Рахш воқеъ дар ноҳияи Фархор дастрас менамоянд ки онро аз ҷиҳати сифат ва сарфаи вақт муфид арзёбӣ менамоянд. Дар ин хоҷагии чорвопарварӣ чорвоҳои калони шохдори зодҳои сементал ва сиёҳало парвариш карда мешаванд ки 510 сарро ташкил медиҳанд. Аз ин шумора дар хоҷагӣ 98 сарро мондагоҳи ширдеҳ ташкил медиҳад ки хоҷагидорон аз ҳар саргоҳ то 20-25 литр шир ба даст меоранд. дар соли 2024 қариб 200 тонн шир истеҳсол кардем. Дар як шабона рӯз мо қариб 1 тонн 600 литр шир ба корхонаи истеҳсоли Шукрона равона менамоем. Гоҳҳое ки дар хоҷагӣ мо парвариш карда мешавад навъи сементалӣ аз навс будани шираш ё ки равғаннокиш зиёдтар аст назар ба маҳаллӣ. Тибқи иттилоъ, хоҷагии чорвопарварии Рахш асосан барои парвариши 600 саргоҳи ҷӯшоӣ пешбинӣ гардидааст. Хоҷагидорон талош намуда истоданд ки бо истифода аз шароиту имконоти мавҷуда ҳарчи зудтар саршумори чорвои калони шохдор хоса гоҳҳои ширдеҳро зиёд карда истеҳсоли ширро бештар намоянд. Таъсис ва фаъолияти самарабахши коргоҳу корхонаҳои саноатӣ аз як ҷиҳат баҳри расидан ба яке аз 4 ҳадафи стратегӣ саноатикунонӣ бо сурати кишвар замина гузорад, аз ҷониби дигар беш аз садҳо ҷойҳои корӣ фароҳам оварда мешавад ки сатҳи некуҳаволии сокинон баланд мегардад. Анваршоҳ Сайдализода, Сайҳомиди Шариф, ноҳияи Фархор, ахбор. идомаи ахбор. паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилию хориҷии ҷумҳурӣ ҳуҷҷати муҳим ва роҳнамоист ки ба рушди минбаъдаи тамоми соҳаҳо мусоидат менамояд. дар вазорати рушди иқтисод ва савдои ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти унвони паёми президент раҳнамои асили рушди дарозмуддати кишвар чорабинӣ доир гардид. гузориши Мансури Ҷалол. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми навбатӣ ба Маҷлиси Олӣ дастовардҳои ҷумҳурии Тоҷикистонро дар 5 соли сипарӣ гардида ва дурнамои рушди соҳаҳои иқтисоди миллиро барои солҳои минбаъда муайян намуданд. Дар чорабинӣ иброз гардид ки тадбирҳои ҳукумати мамлакат ба хотири рушди иқтисоди миллӣ амалӣ гардида дар соли 2024 ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилии кишвар ба беш аз 150 миллиард сомонӣ ва суръати рушди воқеии он ба 8.4% расонида шавад. Бо ёдоварӣ аз дастуру супоришҳои роҳбари давлат зимни ироаи паём ба Маҷлиси Олӣ таъкид гардиданд, гуфта шуд ки ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилии мамлакат дар ин давра 74.3 миллиард сомонӣ ё 2 баробар ва даромади пули аҳолӣ 99 миллиард сомонӣ ё 3 баробар афзоиш ёфт. Дар 5 соли охир суръати рушди иқтисоди миллӣ ба ҳисоби миёна 7.7%-ро ташкил дод. Ҳамзамон аснои ироаи паём ба Маҷлиси Олӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастур доданд ки дар соли 2025 тавассути иҷрои саривақтию босифати барномаву нақшаҳои қабулгардида таъмин намудани суръати рушди иқтисоди кишвар бояд дар сатҳи накам аз 8% таъмин карда шавад. Дар ин радиф гуфта шуд ки корҳоро дар самти истифодаи модели муосири макроиқтисодиву эконометрикӣ ҳангоми таҳияи дурнамои нишондиҳандаҳои рушди иҷтимоиву иқтисодӣ тақвият дода, ҳангоми таҳияи он манбаъҳои иловагии рушд ва шиддатнокии нишондиҳандаҳо ба инобат гирифта шавад.
илова бар ин дар соли 2025 доир ба масъалаҳои пешгирӣ кардани таъсири хавфҳои эҳтимолӣ ба иқтисоди миллӣ ва ташаккули иқтисоди сабз тадбирҳои мушаххас андешида шаванд. вобаста ба пешгирии таъсири хавфҳои эҳтимолӣ ба иқтисоди миллӣ қайд гардид ки дар доираи корбарии вазорати рушди иқтисод ва савдо ба ҳайси ҳамраисии комиссияи байниҳукуматӣ дар ҳаҷми умумии $630 миллион маблағҳои грантиву қарзҳои имтиёзнок ҷалб гардиданд. дар ин росто масъулини соҳа дар паём ба маҷлиси олӣ вазифадор гардиданд ки корҳо дар самти ҷалби маблағҳо дар соли 2025 идома дода шаванд. дар баробари ин зимни ироаи паём ба маҷлиси олии пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон вазорати рушди иқтисод ва савдоро вазифадор намуданд ки бо дар назардошти амалисозии ҳадафҳои пешбинигардида то охири соли 2025 лоиҳаи барномаи миёнамоҳлати рушд барои солҳои 2026-2030ро таҳия ва ба ҳукумати мамлакат пешниҳод намоянд. масъулин муаззаф гардиданд ки дар доираи дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат ҳангоми таҳияи он ба масъалаҳои рушди сармояи инсонӣ, тақвияти иқтидорҳои истеҳсолӣ ва истифодаи технологияҳои муосир, истеҳсоли молу маҳсулоти рақобатнок бо арзиши баланди иловашуда, пайванди илм бо истеҳсолот ва ташаккул додани иқтисоди ба дониш ва ихтироъкориву навоварии асосёфта таваҷҷӯҳи аввалиндараҷа дода шавад. дар ошхонаи яке аз меҳмонхонаҳои шаҳри болои Туркия сӯхтор сар задааст ки бар асари он 76 нафар ба ҳалокат расида, беш аз 50 каси дигар бо ҷароҳати гуногун дар беморхона бистарӣ шуданд. дар музофоти малекҳои Чили сӯхтори беш аз 1000 ба қайд гирифта шуд. шарҳи хабарҳои хориҷи кишвар. дар як бинои меҳмонхонаи шаҳри болои Туркия сӯхтор сар зад. бар асари ҳодиса 76 нафар ба ҳалокат расида, беш аз 50 каси дигар бо ҷароҳати гуногун ба беморхона интиқол дода шуданд ки табибон вазъи саломатии чанд тан аз захмиёнро вазин арзёбӣ мекунанд. аз ин рӯ эҳтимол теъдоди ҳалокшудагон афзоиш ёбад. тибқи иттилои расида сӯхтор дар тарабхонаи меҳмонхона ба амал омада, сипас қисми зиёди биноро фаро гирифтааст. ҳангоми сар задани сӯхтор дар меҳмонхона 234 нафар қарор доштанд. дар робита ба ин кормандони хадамоти дахлдор кормандону мизоҷони меҳмонхонаро ба ҷойҳои бехавф кӯчониданд. бархе аз мизоҷони меҳмонхона барои наҷот ёфтан худро аз ошонаҳои болои бино ҳаво доданд. кормандони хадамоти оташнишонӣ барои хомӯш намудани сӯхтор соатҳо мубориза бурданд. сабабҳои сар задани сӯхтор муайян нест, вале кормандони мақомоти полис бо гумони қасдан оташ задани бино 4 нафарро боздошт карданд. вобаста ба фоҷиаи мазкур рӯзи 22 январ дар Туркия мотам эълон карда шудааст. дар минтақаи Пекалонгаи музофоти Яваи марказии Индонезия дар пайи боришоти шадид ва фаромадани ярч 16 нафар ба ҳалокат расида, 3 каси дигар бенишон гардид. мувофиқи маълумоти расида дар минтақаи мазкур ярч шабона фаромада чанд бинои истиқоматиро зер кардааст. эҳтимол шумораи ҳалокшудагон афзоиш ёбад, зеро ба гуфтаи кормандони хадамоти дахлдор дар зери харобаҳои бино ва обу гил одамон қарор доранд. дар маҳалли ҳодиса кормандони хадамоти марбута барои бартараф намудани оқибатҳои офати табиӣ ва пайдо кардани бенишон гаштагон фаъолият доранд. дар шаҳри Сан-Диегои штати Калифорния, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико сӯхтори беш аз 1000 ба амал омад. алангаи оташ аз сабаби вазиши шамол бо суръат паҳн гардида ба биноҳои истиқоматӣ наздик мегардад. вобаста ба ин кормандони хадамоти марбута сокинони наздики сӯхторро ба ҷойҳои бехавф мекӯчонанд. ин дар ҳолест ки давоми 15 рӯз мешавад ки дар минтақаи Pacific Palisades ва Итони штати мазкур сӯхтори беш аз 1000 қатъ намегардад. ба кормандони хадамоти оташнишонӣ муяссар гардидааст ки танҳо 87% масоати сӯхторро хомӯш намоянд. дар ин муддат бар асари сӯхтори ҷангал 27 нафар ба ҳалокат расида, беш аз 16 000 бинои истиқоматӣ ба хокистар табдил ёфтааст. дар музофоти малекҳои Чили сӯхтори беш аз 1000 ба амал омад. дар натиҷа 3 корманди хадамоти оташнишонӣ ба ҳалокат расида, чанд каси дигар захмӣ шуданд. сӯхтор дар муддати кӯтоҳ 400 гектар масоҳати ҷангалро нобуд карда ба биноҳои истиқоматӣ наздик мешавад. дар робита ба ин кормандони хадамоти дахлдор сокинонро ба ҷойҳои амн мекӯчонанд. аз сабаби вазиши шамол ва гармии ҳаво ки дар минтақа 39 дараҷаро ташкил медиҳад, ба вусъат ёфтани сӯхтори ҷангал боис мегардад. барои хомӯш кардани сӯхтори ҷангал кормандони хадамоти оташнишонӣ ба таври шабонарӯзӣ фаъолият доранд. ёдовар мешавем ки соли гузашта дар минтақаҳои гуногуни Чили бар асари сӯхтори беш аз 130 нафар ба ҳалокат расида буданд.
хадамоти гумрукӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон давоми 33 соли фаъолият вобаста ба шароити замони муосир такмилу таҳким ёфта бо мукаммалсозии низом ба дастовардҳои беназир ноил гардид. аз ҷумла нишондиҳандаи пардохтҳои гумрукӣ бар зиёд иҷро ва дурнамо бо дастовардҳо татбиқ мегардад. мукаммалсозии низом ва самаранокии фаъолият имрӯз бо иштироки мутахассисон баррасӣ гардид. гузориш дар ин хусус. самаранокии фаъолият, услуб ва усулҳои хизматрасонии муосир ва як қатор дигар масоили муҳими марбут ба фаъолияти хадамоти гумрукӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷамъомади касбӣ бо муайянсозии дурнамо мавриди омӯзиш қарор гирифт. танзим ва дуруст ба роҳ мондани муносибатҳои иқтисодию тиҷоратӣ имрӯз аз кормандони хадамоти гумрукӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон нозукӣ дар фаъолият ва малакаи хосро тақозо мекунад. ин аст ки раванди идораи муносибатҳои иқтисодию тиҷоратӣ бо иштирокчиёни фаъолияти иқтисодии хориҷӣ имрӯз дар ҳузури намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз ҷумла мутахассисону коршиносони соҳавӣ матраҳ гардид. имрӯз мақомоти гумрук ба як фишанги муҳими татбиқи сиёсати иқтисодии кишвар ва институти муқтадири таъминкунандаи амнияти иқтисодию тиҷоратӣ ва фарҳангию иҷтимоӣ мубаддал гардидааст. дар шароити имрӯзаи иқтисодиёти ҷаҳонӣ барои беҳтар намудани вазъи соҳаҳои иқтисоди миллӣ доир ба истифодаи самараноки захираву иқтидорҳои молиявӣ истеҳсолӣ ва табиии кишвар пешбурди сиёсати самараноки молия ва қарз риояи қатъии низоми истифодаи сарфакоронаи маблағҳои буҷетӣ таъмини амнияти ӯзғаворӣ ҳимояи ҳуқуқҳои истеҳсолкунандагони ватанӣ ва тақвияти иқтидорҳои содиротӣ дар назди кормандони гумрук низ фаъолияти пурмаҳсулро тақозо менамояд. бояд гуфт ки тибқи муқаррароти қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи буҷети давлатии ҷумҳурии тоҷикистон барои соли 2024 нақшаи тасдиқшудаи пардохтҳои гумрукӣ ба маблағи 8 миллиарду 434 миллион сомонӣ пешбинӣ гардида бо дар назардошти ворид намудани тағйиру иловаҳо нақшаи айниқшудаи пардохтҳои гумрукӣ дар ин давра 9 миллиарду 134 миллион сомониро ташкил дод. пардохтҳои гумрукӣ дар соли 2024 ҷамъоварӣ шуда нисбат ба ҳамин давраи соли 2023 ба маблағи 672 миллион сомонӣ зиёд мебошад. дар шароити муосири рушду таҳкими тамоми соҳаҳои ҳаёти ҷомеа ва дар ин ҷода вусъат бахшидан ба раванди рақамикунонии иқтисоди миллӣ ва рушди равандҳои инноватсионии кишвар бо ибтикороти навбатии президенти ҷумҳурии тоҷикистон зимни ироаи паём ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон солҳои 2025-2030 солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия эълон гардид. дар заминаи ин ҳадаф таъмини рушди бо низоми зеҳни сунъӣ, рақамикунонии иқтисодиёти миллӣ ва технологияҳои инноватсионӣ яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати пешгирифтаи ҳукумати кишвар муқаррар гардида дар як муддати кӯтоҳ бо ташаббус ва дастгирии бевоситаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон заминаҳои инфраструктураи иқтисоди рақамӣ ва асосҳои ҳуқуқии соҳа ташаккулу тақвият ёфт. ин аст ки ҷиҳати рушди инфраструктураи рақамӣ таъсиси марказҳои коркард ва махзани мукаммали миллии маълумот шароит муҳайё шуда. дар ин радиф рақамикунонии пурраи хизматрасониҳои давлатӣ зина ба зина пурра ба роҳ монда мешавад. масалан дар заминаи хадамоти гумруки назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон фаъолсозии маркази ҳолатҳо ё худ маркази коркарди маълумот амалӣ гардид. ин воҳиди махсус тавассути шабакаи баландсуръат бо воҳидҳои сохтории мақомоти гумрук пайваст буда барои назорати фосилавии иншооти гумрукӣ дар вақти воқеӣ бо истифода аз технологияҳои муосири иттилоотӣ дорои имкониятҳои васеъ инчунин дар асоси таҷрибаи пешқадами мақомоти гумруки кишварҳои хориҷӣ ба роҳ мондани усулҳои таҳлилиро пешбинӣ менамояд. масалан дар асоси барномаи миёнамуҳлати рушди мақомоти гумруки ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2020-2024 ва нақшаи чорабиниҳо оид ба амалисозии он раванди маъмурикунонӣ ва рақамикунонии мақомоти гумрук таҳким ёфта нишондиҳандаҳои асосии рушд ва таҷдиду навсозии мақомоти гумруки ҷумҳурии тоҷикистон барои 5 сол бо дар назардошти маҳдудиятҳои мавҷудаи буҷетӣ ва имкониятҳои ҷалби сармоя соддагардонии расмиёти содиротию воридотӣ ба расмиятдарории саривақтию шаффоф ва аз байн бурдани монеаҳо дар гардиши тиҷорати хориҷӣ фаро гирифта шуд ки тавассути таҳкими инфраструктураи гумрукӣ ва татбиқи технологияҳои муосири иттилоотӣ тақвият бахшидани ҷамъоварии пардохтҳои гумрукӣ ва дар ин замина ғанигардонидани буҷети давлатӣ инчунин баландбардоштани самаранокии дигар самтҳои фаъолияти мақомоти гумрук амалӣ карда шуд. ҳамин гуна натиҷагирии фаъолияти хадамоти гумруки назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ки ҳамқадами истиқлоли кишвар аст бо дастовардҳо баҳогузорӣ мешавад. таъкид шуд ки дар раванди фаъолият имрӯз мақомоти гумрук ба фишанги самараноки иқтисодӣ табдил ёфта дар ғанисозии нишондиҳандаҳо аз ҷумла ҷамъоварии буҷети кишвар саҳми муносиб дорад. бо дар назардошти ин барои саҳми муносиб дар ин самт ва ҷонок намудани фаъолият дар чорабинии кормандони ин мақомот барои иҷрои софдилонаи ӯҳдадориҳои хизматӣ интизоми намунавӣ ноил гаштан ба натиҷаҳои назаррас дар фаъолияти хизматӣ бо нишони аълочии мақомоти гумрук ифтихорномаву раҳматнома рутбаҳои махсуси навбатии хадамоти гумрук хоса мукофотҳо сарфароз гардонда шуданд.
соҳаи илму маориф низоми калидии пешрафту тараққиёти давлату миллат мебошад. ҳамин аст ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба ин соҳа таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда ба рушди илму маориф афзалияти аввалин дараҷа дода чораҳо меандешад. дар ҳамин замина имрӯз дар китобхонаи миллии тоҷикистон мизи мудаввар оид ба арзёбӣ байналмилалӣ дар асоси лоиҳаи муҳити таълим асоси таҳсилоти босифат баргузор гардид. гузориш дар ин хусус. имрӯз дар китобхонаи миллии тоҷикистон мизи мудаввар оид ба иштироки хонандагони синфҳои чоруми ҷумҳурии тоҷикистон дар арзёбии байналмилалии лоиҳаи муҳити таълим асоси таҳсилоти босифат ё худ пилс баргузор гардид. дар ин ҳамоиши илмӣ назариявӣ намояндагон аз вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон, дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон, агентии назорат дар соҳаи маориф ва илм, маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон иштирок ва суханронӣ намуданд. тавре таъкид карда шуд, имрӯз давлати ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон тамоми шароити муассиру заруриро дар соҳаи маориф фароҳам овардааст. танҳо аз муассилин тақозо мегардад ки барои боз ҳам аз худ намудани илмҳои дақиқу ҳозиразамон сидқан талош намоянд. ҳамчунин омӯзгорону донишмандонро зарур меояд ки барои баландбардоштани сатҳи маърифатнокии шаҳрвандон ва ба ин васила дар рушду тараққиёт ва пояндаву ҷовидон мондани тоҷикистони соҳиби истиқлол саҳм гузоранд, зеро бе мактабу маориф пояи давлатро наметавон устувор кард. дар ин росто вазорати маориф ва илм дар мувофиқа бо ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон тасмим гирифтааст ки ҷиҳати дар амал татбиқ намудани яке аз ҳадафҳои стратегии миллии рушди маорифи ҷумҳурии тоҷикистон барои то давраи соли 2003 дар қатори 60 кишвари иштирокчӣ дар арзёбии байналмилалии пилс 2026 ширкат варзад. вобаста ба амалишавӣ ҳадафҳои рушди устувори созмони милали муттаҳид ва стратегияи миллии рушди маорифи ҷумҳурии тоҷикистон нақшаи чорабиниҳои амал барои фаъолиятҳои минбаъда дар ин самт қабул карда шудаанд. ва бояд қайд намоем ки дар маҳаки стратегияи миллии рушди маорифи ҷумҳурии тоҷикистон яъне сифати дониши хонандагон меистад. вобаста ба ин вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон дар стратегияи миллии рушди маорифи тоҷикистон барои давраи то соли 2030 яъне амалишавии арзёбиҳои байналмилалиро дар ин стратегия пешбинӣ намудааст. ҳамин аст ки аз тарафи вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон бо ризогии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон амалишавии барномаи арзёбии байналмилалии пилс 2026 амалӣ карда мешавад. вобаста ба амалишавии ин аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон гурӯҳи кории байни идоравӣ таъсис дода шудааст ва дар ин гурӯҳи корӣ вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон маркази миллии пилсро дар ҷумҳурии тоҷикистон дар назди маркази миллии тестӣ таъсис доданд. мақсад аз гузарондани арзёбии байналмилалии пилс ин яъне вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон мехоҳад яъне дониши хонандагони худро дар сатҳи байналмилалӣ муайян намояд. вобаста ба муайян намудани сатҳи дониш тартиб додани нақшачорабиниҳо ва дар ин замина боз ҳам баланд бардоштани сифати дониш дар ҷумҳурии тоҷикистон мебошад. дар ҳамоиши мазкур ба раванди рушди босуръати илму техника ва таъсири он ба низоми соҳаи маориф низ таваҷҷӯҳ карда шуда баён гардид ки ҷаҳони муосир босуръат тағйир меёбад. волидон, омӯзгорон, кӯдакон ва ҷомеа дигар мешаванд. вазъи мавҷуда хонандаи мактабро водор месозад ки ба тариқи рӯзафзун дониш, малака ва маҳорати худро рушду такмил бахшад. дар қарни 21 хеле бошӣ то пешрафтани технологияи рақамӣ аз хонанда ва омӯзгори замони муосир талаб менамояд ки дараҷаи тафаккури худро то ба ҳадде рушд диҳанд. барои ба ин мақсад ноил шудан барномаҳои хониш ва саводнокии хонандагон аз кӯдакистон то ба донишгоҳу донишкадаҳо сол ба сол такмил дода мешаванд. ҳамзамон гуфта шуд ки иштироки хонандагони ҷумҳурии тоҷикистон дар арзёбии байналмилалии пилс 2026 бо дастгирии лоиҳаи муҳити таълим асоси таълими босифат татбиқ мегардад. дар поёни ин ҳамоиши илми назариявӣ гуфта шуд ки ҳамкадам будан бо ҷаҳони муосир тақозои замон буда масъулини соҳаи маорифи кишварро водор месозад то ба тариқи рӯзафзун дониш, малака ва маҳорати худро тақвият диҳанд. инчунин бо истифода аз донишу малака ва маҳорати касбии сатҳи ҷаҳонӣ шогирдони худро ба ҳаёти оянда зина ба зина омода сохта дар рушду нумӯи ватани азизамон саҳмгузор бошанд. идомаи ахбор. дар вазорату кумита ташкилоту идораҳои давлатӣ ва муассисаҳои таълимии ҷумҳурӣ
با مقصد آموزش نقطه‌های پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان با مجلس عالی درباره سمت‌های اساسی سیاست داخلی و خارجی کشور چاره‌بینی‌های معرفتی و همایش‌های آموزشی دایر گردیده ایستادند. خبرنگاران ما از رفت این چاره‌بینی‌ها گزارش تهیه نمودند. در وزارت نقلیات جمهوری تاجیکستان دایر با آموزش پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان درباره سمت‌های اساسی سیاست داخلی و خارجی جمهوری با مجلس عالی جمهوری تاجیکستان همایش برگزار شد. ضمن برگزاری همایش ابراز گردید که پیام‌های پرزیدنت تاجیکستان با مجلس عالی یکی از مهمترین حجت به حساب می‌رود که دوامی سال به طرز فراگیری دستاوردهای ملی در راستای اقتصادیات، اجتماعیات، سیاست، علم، فرهنگ، معارف و تامین امنیت جمهوری تحلیل و ارزیابی گردیده نقشه‌های سال من بعد را تهیه و در اساس آنها دورنمای رشد جامعه ما را معین می‌سازند. پیام پرزیدنت تاجیکستان در سال 2024 از آینده باز هم درخشانتری مردم تاجیک درک داد. ابراز شد که حکومت تاجیکستان پیوسته در فکر نیکو احوالی مردم هستند. نقطه هایی که در پیام پرزیدنت تاجیکستان اوید به رفع مانعه های جای داشته پیشنهاد گردیدند راه درخشان فردای زیبا داشتن مردم تاجیک را بیانگر می باشند. سال 2024 در دایره لایحه های سرمایه گذاری دولتی 155 کیلومتر راههای دارای اهمیت بین المللی و جمهوریوی 20 پل بزرگ و 3 نقل به مبلغ عمومی 4.6 میلیارد سومانی ساخته به استفاده داده شد. از جمله راههای ماشینگرد روغون آبیگرم نورآباد به مبلغ 3.5 میلیارد سومانی به درازی 76 کیلومتر و باختر لیوکن لالازار نغره 69 کیلومتر به مبلغ 800 میلیون سومانی مطابق با معیارهای بین المللی بنیاد کرده شدند. سال 2024 تجدید و از نوسازی راههای ماشینگرد دنغره گلستان 50 کیلومتر و گلستان فرخار به درازی 33 کیلومتر آغاز گردید. با تجدید و از نوسازی راههای ماشینگرد در ظرف 5 سال اخیر طبق ارزیابی فروم جهانی اقتصادی موقع تاجیکستان در رده‌بندی جهانی از روی نشان دهنده صفت راهها در بین 165 دولت به تحقیقات فرا گرفته شده از زینه 50 به 44 برآمده نسبت به سالهای قبلی 6 زینه بلند گردید. در سریداره دیالوگ نزد حکومت جمهوری تاجیکستان با مقصد آموزش پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان چاره‌بینی دایر گردید. پیام راهنمای اساسی برای فعالیت و تامین رشد من بعد تمام ساحه‌ها ارزیابی شد و حاضرین آمادگی خود را جهت سرمشق فعالیت قرار دادن نشاندادهای آن تاکید نمودند. در پیام با نتیجه گیری از دستاوردها رشد من بعد کشور معین و مشخص کرده شده است. در سریداره دیالوگ نزد حکومت جمهوری تاجیکستان توجه حاضرین به استفاده پوره امکانات‌های طبیعی، تحکیم کارهای آموزشی و معرفی کنی امکانات‌های موجوده، جلب سرمایه، وارد نمودن تکنولوژی حاضر زمان و تامین رشد دوچند اقتصادی ملی جلب کرده شد. پیام پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با مجلس عالی مملکت همسالت با نتیجهگیری از رشد و نموی ساحه‌های اقتصادی و اجتماعی جمهوری تاجیکستان و بررسی عمیق سیاست داخلی و خارجی مملکت روانه گردیده در زمینه عملی شوی هدف‌های نیک و سازنده وظیفه‌های مشخص برای فعالیت منبع کشور معین می‌گردند. در زمینه شرح و توضیح نکته‌های مهم پیام نوبتی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان گروه کاری مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه درواز با ساکنان جماعت دهات صغیردش ناحیه درواز صحبت و ملاقات سودمند دایر نموده سمت‌های افزایش‌ناک سیاست داخلی و خارجی کشور را مورد بررسی قرار دادند. مسئولین ضمن برآمد پیام را همچون حجت سیاسی در تشکل سیاست معاصر دولت خیلی بزرگ ارزیابی نموده آن را بازگوی بهبود وضعیت زندگی مردم، حفظ حقوق و آزادی‌های شهروندان، تامین رشد بردوام اقتصادی و اجتماعی کشور، حفظ منفعت و ارزش‌های ملی، تامین ثبات و امنیت مملکت حسابیدند. در پیام امسال سرور دولت مسائل‌های گوناگون خواجگی خلق مملکت تحلیل و بررسی گردیده اینچنین دلیل و ارقام 10 ساله‌های سپری شده نسبت به سال آخر صاحب استقلالی مورد قیاس قرار گرفتند. در برابر
дигар падидаву навгониҳое дар паём зикр гардида, президенти мамлакат инчунин ташаккули иқтисоди сабт, суръат бахшидани раванди рақамикунонии иқтисодиёт, инкишофи нерӯи инсонӣ, баланд бардоштани рақобатнокии маҳсулоти ватанӣ, тақвияти имконатҳои содиротии мамлакат ва беҳтар гардонидани сифати хизматрасониҳои иҷтимоиро аз ҷумлаи масъалаҳои афзалатнок эълон намуданд. иброз доштанд ки президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар сиёсати худ соҳаи маорифро яке аз соҳаҳои муҳимтарин арзёбӣ менамоянд. аз ин рӯ дар паёмашон таъкид намуданд ки бунёди миллати мутамаддин аз маориф оғоз меёбад. пешрафти давлат ва ояндаи ободи ватан аз сатҳи донишу маърифатнокии мардум вобастагии мустақим дорад, зеро бесаводӣ, ҷаҳолат ва хурофот ба инсон танҳо бадбахтӣ меорад ва боиси ақимонии ҷомеа ва касодии давлат мегардад. зимни суҳбат бошандагони ҷамоати деҳоти сағирдаш иброз доштанд ки дар баробари вусъати корҳои ободонию созандагӣ ҳамзамон ба таълиму тарбияи фарзандон диққати аввалиндараҷа зоҳир намуда, онҳоро ба роҳи рост ва ҳисси баланди ватандӯстӣ ҳидоят намуда, баҳри боз ҳам зебову обод гардонидани диёри хеш камари ҳиммат банданд. ҷиҳати тарғибу ташвиқи паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии кишвар бо иштироки доираи васеъи занону бонувони шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ дар шаҳри Турсунзода таҳти унвони «Занон дар меҳвари паём» ҳамоиш баргузор гардид. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. мақому манзалати занону бонувон ва нақши онҳо дар эъмори давлати муосир ва рушди ҷомеа маҳз дар замони соҳибистиқлолӣ боло рафтааст. бо иштироки занону ҷавондухтарони фаъол аз шаҳру ноҳияҳои Ваҳдат, Ҳисор, Турсунзода, Рӯдакӣ, Варзоб, Файзобод ва Шаҳри Нав ҳамоиш таҳти унвони «Занон дар меҳвари паём» баргузор гардид. қабл аз оғози ҳамоиш намоиши ҳунарҳои мардумӣ аз қабили гулдӯзиву кашидадӯзӣ, либосҳои атласу адрас, чакан ва дигар маҳсулоти дастии занону бонувони шаҳри Турсунзода пешкаши ҳозирин карда шуд. зимни баргузории ҳамоиш нуқтаҳои паёми пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ки санаи 28 декабри соли 2024 ба маҷлиси олии кишвар дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии мамлакат ироа гардид, шарҳу тавзеҳ дода шуда иштирокчиён вобаста ба нақши занону бонувон дар давлатдории навини тоҷикон дар меҳвари сиёсати ҳукумати кишвар қарор доштани ин қишри ҷомеа тарғиби либосҳои миллӣ ва фарҳанги оиладорӣ баромад намуданд. қайд гардид ки дар фарҳангу тамаддуни мо тоҷикон иззату эҳтироми зан модар ҳамеша ҷойгоҳи хос дорад. ин аст ки ҳоло дар кишвар 25% хизматчиёни давлатӣ, 73% кормандони соҳаи маориф, 71% кормандони соҳаи тиб, 47% кормандони соҳаи фарҳанг, 37% олимон ва 30% соҳибкоронро бонувону занон ташкил медиҳанд. занону бонувон дар самти маорифу тандурустӣ, кишоварзӣ, иҷтимоию иқтисодӣ саҳми арзанда доранд ва умуман соҳае дар ҷумҳурӣ нест ки занону бонувон дар он кору фаъолият накунанд. ин ҳама аз дастгириҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат аст. бонувону занон ва модарону духтарон дар амалисозии талаботу муқаррароти қонунҳои миллӣ, пешгирӣ кардани бегонапарастӣ, аз ҷумла сару либос ва оинҳои барои мардуми мо бегона, ба камол расонидани наслҳои солим, таҳкими сулҳу субот дар ҷомеа, пешрафти давлат ва ободии ватан саҳми арзишманди худро гузошта истоданд. онҳо эҳёкунандаву нигоҳдоранда ва тарғибкунандаву посдорандаи беҳтарин суннату анъанаҳои миллӣ ва расму оинҳои асилу бостонии халқи тоҷик мебошанд. бинобар ин зарур шуморида шуд ки чунин анъанаҳои неки ниёгонро идома дода баҳри боз ҳам пешрафтаву сарсабзу хуррам шудани тоҷикистони азиз якдилона заҳмат кашида, занон дар баробари кору фаъолияти ҳаррӯза ҳамчун модарони асил фарзандонро дар рӯҳияи хештаншиносиву худогоҳии миллӣ ва донишомӯзиву меҳнатдӯстӣ тарбия намоянд. бо боварӣ комил гуфта метавонем ки минбаъд нест ба анамун боварии пешвои муаззами миллат ҷавобан мо дар ватани худ ҳамчун нерӯи пешбарандаи ҷомеа ки пешвои муаззами миллат қайд карданд мо устуворона софдилона кору фаъолият мекунем. дар идома вобаста ба масъалаҳои ҳамоиш музокираҳо сурат гирифта, сипас ба чанде аз занони фаъол ва собиқадорони бахшҳои гуногун сипосномаҳо ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. чорабинии фарҳангӣ ки аз суруду таронаҳои ватандӯстона ва тарғибкунандаи анъанаву суннатҳои ниёгон иборат буд, ба ҳамоиш ҳусни анҷом бахшид. дар доираи татбиқи барномаи давлатии рушди таҳсилоти томактабӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2020-2025 дар вилояти Суғд семинари омӯзишӣ баргузор гардид.
гузориши маҳмуд аҳмадзода ва дилшод юсуфӣ. дар муассисаи таҳсилоти томактабӣ рақами 6 ноҳияи ҷаббор расулов ҷиҳати омӯзиш ва татбиқи нуктаву нишондодҳои паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ҳамоиш баргузор гардида дар он намояндагони раёсати маорифи вилояти суғд, масъулини ноҳияи ҷаббор расулов, роҳбарони муассисаҳои томактабии шаҳру ноҳияҳои вилоят ширкат ва ибрози назар намуданд. таъкид гардид ки дар паёми президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон таҳсилоти томактабӣ яке аз бахшҳои асосии таълиму тарбия дар соҳаи маориф арҷобӣ шуд, ки барои рушди кӯдак муҳити солими инкишофро фароҳам меорад. аз ин рӯ сарвари давлат доир ба тезонидани сохтмони кӯдакистонҳо дар деҳот, маҳаллаҳо масъулинро вазифадор ва дар баробари ин роҳандозии омӯзиши забони тоҷикӣ, таълими забонҳои русию англисӣ, гузаронидани машғулиятҳои судманд барои инкишофи кӯдак зарурӣ дар кӯдакистонҳо таъкид намуданд. ин ҳар як нафар кормандон, мураббияҳоро вазифадор менамояд, ки дар иҷрои тадбири муҳими тарбия ва инкишофи кӯдакон саҳми худро гузоранд. ҳамзамон имрӯз ҷиҳати иҷрои нуктаву нишондодҳои барномавии паёми сарвари давлат аз тарафи раёсати маорифи вилояти суғд дар кӯдакистони рақами 6 ноҳияи ҷаббор расулов ба таври амалӣ семинари омӯзишӣ барои кормандони муассисаҳои томактабии шӯъбаи маориф ва кормандони кӯдакистонҳои шаҳру ноҳияҳои вилоят доир карда шуд. дар ин муассисаи томактабӣ барои таълиму тарбияи кӯдакон омӯзгорони соҳибтаҷриба донандаи забонҳои хориҷӣ ҷалб шуда машғулиятҳо шавқовар сурат мегирад. машғулиятҳо мувофиқи барнома бо методҳо асосан тариқи аёният, расмҳо, луғат, нутқи гуфтугӯӣ, расмкашӣ, суолу ҷавоб, бозиҳои шавқовар аз ҷониби мураббиёни кӯдакистонҳо анҷом дода шуда тарзҳои нави гузаронидани машғулият ба кӯдаконро ба ширкаткунандагони семинар амалан нишон доданд. ما هر روز در اساس برنامه به کودکان مشغولیت ها میگذرانیم. مشغولیت ها را با عیانیت های با دست ساخته شده، با عیانیت های دقت جلب کننده و صفتناک میگذرانیم. کودکان با یاری این عیانیت ها بسیار حرف ها را میداند. تصورات کودکان وسیع می شود. тавре таъкид гардид дар ҳамин муассисаҳои томактабии шаҳру ноҳияҳо машғулиятҳо ба кӯдакон мувофиқ ба барнома сурат мегирад ва ташкили семинари омӯзишӣ, ҷалби дигар кормандони масъул ва мураббияҳои кӯдакистонҳо аз шаҳру ноҳияҳо, иштироки онҳо дар машғулиятҳои мураббияҳои кӯдакистон, такмили таҷриба, баланд бардоштани малакаи касбӣ ва пурсамар шудани кори таълиму тарбия, асосан самаровар шудани сатҳи омӯзонидани забонҳои хориҷӣ ба кӯдакон мебошад. در امروزه سمینار از 18 شهر و ناحیه‌های ولایت مشاوران تامکتبی، مدیران کودکستان، سرمربیان و همشیره‌های طب کودکستان اشتراک دارند که مقصد از برگزاری سمینار این مبادله افکار، تجربه عوض‌کنی و به راه ماندن آموزش زبان‌های روسی و انگلیسی از کودکستان میباشد. برنامه سمینار دستوردهی این رفت عملی شوی قرار حکومت جمهوری تاجیکستان درباره برنامه دولتی رشد تحصیلات تامکتبی در جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2020-2025 همچنین حجت‌گذاری و در کودکستان ها پرزور نمودن فعالیت همشیره‌های طب، طرز گذراندن مشغولیت‌ها با استفاده از اصول‌های فعال تعلیم مطابق با برنامه تربیت، تعلیم و انکشاف کودکان سنی تا مکتبی رنگین کمان می باشد. ҳоло дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд теъдоди муассисаҳои томактабӣ 284 ададро ташкил дода, дар онҳо бештар аз 47 000 нафар кӯдакон таълиму тарбия мегиранд ва боз сохтмони кӯдакистонҳои нав идома дорад. гуфта шуд ки ҳадаф аз ташкили семинари омӯзишӣ такмил додани таҷрибаи мураббияҳо, истифодаи методҳои нав дар рафти машғулиятҳо ба кӯдакон, ҳавасмандии кадрҳои ҷавони муассисаҳои томактабӣ ба кор ва пурсамар шудани раванди таълиму тарбия мебошад. кишоварзони вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон дар баробари саривақт анҷом додани қоидаҳои дурусти агротехникӣ ҳамчунин бо тавсияи олимону мутахассисони соҳаи кишоварзӣ барои ба мӯътадил нигоҳ доштани намӣ дар заминҳои корам ва боғот яхобмониро ба роҳ монданд. моҳираи тоҳир гузориш медиҳад.
соҳаи боғдорӣ дар таъмини амнияти озуқавории кишвар мавқеи муҳим дорад. бино ба назари коршиносон яхубмонӣ дар боғот яке аз омили муҳим ва асоси серосилии замин буда ҳангоми пиёдасозии ин амал ҳосили босифату фаровон мегардад ва муҳимтар аз ҳама беморию ҳашароти зараррасон нест мегардад. чунин усули яхубмонӣ соли ҷорӣ низ дар ноҳияҳои вилоят роҳандозӣ гардида бо ташаббуси олимону коршиносони институти биологии помир ба номи худоёрбек юсуфбекови академияи миллии илмҳои тоҷикистон дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон усули яхубмонӣ дар боғоти набототи помир пайваста амалӣ карда мешавад. аз рӯи иттилои коршиносон ҳангоми яхубмонӣ агар аз як тараф намнокӣ таъмин гардад, аз тарафи дигар то 70-80% ҳашароти зараррасон нобуд карда мешавад. аз таҷрибаҳои кишоварзони муваффақ яхубмонӣ дар баробари коҳиш додани касалиҳои зараровари растанӣ ва аз байн бурдани ҳашароти зараррасон ҳамзамон захираи обии заминҳои киштро бесобиқа таъмин менамояд. аҳамияти яхубмонӣ ва ё обёрии захиравӣ ба меъёри он вобастагӣ дорад. агар марди деҳқон усули агротехникиро риоя кунад, манфиати дилхоҳ ба даст оварда шуда таъмини озуқаворӣ беҳтару хубтар мегардад. ба гуфтаи коршиносон дар фасли зимистон яхубмонии замин нарм карда шуда ва боғҳо манфиати зиёд дорад. тавассути яхубмонӣ ҳашарот, касалӣ ва хояндаҳо дар қисмати решаи дарахтон нест ва нашунамои дарахтон 15-20 рӯз боз дошта мешавад. гузашта аз ин аҳамияти яхубмонӣ дар мавзеъҳои камоб дучанд мебошад. бо яхубмонӣ кишоварзон метавонанд дар давраи зимистон хокро бо намии зиёд таъмин кунанд. яъне марди заҳматқарин бо сари вақт ва бо сифат гузарондани яхубмонӣ метавонад аз боғу тогзорҳои парваришкардашуда ҳосили хуб ва маҳсулоти ба талаботи бозори имрӯза ҷавобгӯ истеҳсол намояду сабади истеъмоли шаҳрвандонро мувофиқи меъёри физиологӣ таъмин созанд. дар ин росто олимони институти биологии помир пайваста талош баром менамоянд ки усули яхубмониро дар боғзору заминҳо зиёдтар намуда тавассути дастури амалию методӣ ба деҳқонону хоҷагидорон тавсияҳои судмандро роҳандозӣ намоянд. муҳираи тоҳир, муборакшоҳи рустам, вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, ахбор. дар шароити дигар гӯшшавии иқлим ҷорӣ намудани таҷрибаи муосири мубориза бар зидди ҳашароти зараррасон бо назардошти шароити кунунии иқлим зарур аст. ба роҳ мондани омӯзиши роҳу василаи муосири мубориза бар зидди зараррасонҳо метавонад барои таъмин намудани ҳосили баланду босифат мусоидат намояд. идомаи матлаб дар гузориши Мансури Ҷалол. ҳарчанд шароити обу иқлими ҷумҳурии тоҷикистон барои бунёди боғ ва парвариши зироати кишоварзӣ мусоидат бошад ҳам, аммо бе гузарондани чораҳои муҳофизатӣ ҳосили босифату дилхоҳ ба даст овардан ғайриимкон аст. аз ин рӯ мутахассисони соҳаи кишоварзӣ барои таъмин намудани ҳосили баланду босифат чораҳои мубориза бо касаливу зараррасонро дар боғу тогзор зарур медонанд. тағйирёбии иқлим аз мутахассисону олимони соҳа тақозои дар истеҳсолот васеъ ба роҳ мондани усулҳои муосири муборизаро тақозо дорад. бо ин мақсад аз ҷониби олимону мутахассисони муассисаи давлатии ҳифзи растаниҳо ва химикунонии кишоварзии вазорати кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон курсҳои омӯзишӣ ба роҳ монда шудааст. зеро ки мушоҳидаи мутахассисон нисбатан гарм омадани зимистон ва бармаҳал фаро расидани баҳор то андозае ба пайдошавии касаливу зараррасонҳо асос мегузорад. дар курсҳои омӯзишӣ бештар яке аз усулҳои ояндадори муҳофизати растаниҳо дар системаи интегратсионии муҳофизати растаниҳо усули биологӣ омӯзонида шуда истодааст. мақсади асосии истифодаи ин усул аз он иборат аст ки барои афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ, афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти хушсифат ва аз ҷиҳати экологӣ тоза барои истеҳсоли худ барои таъмин намудани бозорҳои дохилӣ ва дар ин васила ба роҳ мондани содироти маҳсулоти кишоварзӣ иборат мебошад. ва имрӯз тамоми кормандони муассисаи давлатии муҳофизати растаниҳо ва химикунонии кишоварзӣ ва дигар сохторҳо даъват шуданд ки дар ин семинар усулҳои навро мавриди омӯзиш қарор дода ва дар истеҳсолот ҷорӣ намоянд. яке аз усулҳои афзалиятнок дар ин система усули биологӣ ба шумор рафта имконият медиҳад ки коркарди кимиёвӣ мубориза бар зидди зараррасон маҳдуд карда шавад. мо бояд марҳила ба марҳила усулҳои кимиёиро бар зироати кишоварзӣ кам карда усулҳои биологиро бисёртар ба истеҳсолот ба роҳ монда шавад.
اصول بیولوژی نسبتاً به اصولهای دیگری حمایوی زراعت کشاورزی از ضرررسانها کم خرج بوده به محیط زیست و سلامتی انسان تأثیر منفی نمی‌رساند. در محل تطبیق نموده برای استحصال نمودن محصولات‌های از جهت اکولوژی تازه و افزون نمودن حجم صادرات محصولات کشاورزی به خارج کشور رول اساسی رو می‌بازد. عین زمان در شهر و ناحیه‌های جمهوری 24 عدد آزمایشگاه‌های بیولوژی فعالیت می‌نماید که از آن در ولایت سوق 18 عدد، از این 2 عدد فابریکه بیولوژی، 4 عدد در ولایت ختلان موجود میباشد. در این آزمایشگاه‌ها اساساً پرورش حشرات‌های فایده‌آور از جمله تریخوگرامه و تیلوچشمک به راه ماندند. پایگاه‌های آبکشی و کانال‌های آبگذر ناحیه عینی با موسم نو آبیاری آماده کرده می‌شود. با این مقصد امروزها در موضع‌های معین که بر اثر بارشات باران و برف ضرر دیده بودند، متخصصان با استفاده از امکانات موجوده و تکنیک و مکانیزم‌های ضروری کارهای برقرارسازی را به راه مانده‌اند. گزارش دلری بازار و فرهادی رحمت. کارمندان اداره دولتی بهداشت زمین و آبیاری حوزه دریای زرافشان در ناحیه عینی جهت به مشکلی گذراندن موسم امساله آبیاری و سری وقت با آب تامین نمودن خواجگیداران امروزها با استفاده از امکانات موجوده و تکنیک و تجهیزات ضروری ساحوی کارهای تعمیری را به راه ماندند. طبق اطلاع مسئولان ساحه در ناحیه نزدیک 500 هکتار زمین با استفاده از پایگاه‌های آبکشی و کانال‌های خودجاری آبیاری کرده می‌شوند و یکی از وظیفه‌های اداره مذکور این آمادگی همه‌جانبه با موسمی در پیش ایستاده میباشد. ضمن مشاهده ما از پایگاه‌های آبکشی ورز 1 و ورز 2 در آنها 6 متخصص به اجرای کارها از قبیل عوض نمودن قسم‌های فرسوده نسازهای آبکشی، از نظر گذراندن حالت کاری و همین گونه از سنجش گذراندن آنها مشغول بودند. اطلاع داده شد که تنها با استفاده از این پایگاه‌ها نزدیک 230 هکتار زمین با آب پولزی تامین کرده می‌شوند که در آنها محصولات نیاز اولیه کشاورزی کشت و پرورش گردیده. همچنین در این موضع باغات نیز موجود میباشند. خیلی با همه معلوم است که من کارگرا نسازها رو تامین کرده ایستادم. تقریبا 500 هکتار در همین پایگاه‌های ناحیه عینی آب فلزی استفاده می‌برند. ما کارمندا حرکت می‌کنیم که موسم آینده با آب فلزی مردم رو تامین کنیم. همچنین با استفاده از تکنیک‌های موجوده کانال‌های حدود ناحیه که از لای تشییم پر شده غنجایششان کاهش یافته است قبل از آغاز موسم آبیاری پورا تازه کرده می‌شوند. قید کردن ضرور است که ناحیه عینی در ریلیف کوهی جایگیر بوده زمین‌های کشاورزیش نظر به دیگر شهر و ناحیه‌ها کمتر میباشد. از این رو خواجگیداران و کشاورزان را ضرور است که زمین‌های در اختیار داشته خود را ثمرناک و عاقلانه استفاده برده حاصل دلخواه به دست آورند. با این مقصد متخصصان اداره دولتی بهداشت زمین و آبیاری حوزه دریای زرافشان عزم دارند تا با راه ماندن کارهای تعمیری و آماده نمودن پایگاه‌های آبکشانی و کانال‌های خودجاری در موسم امساله خواجگیداران را به مشکلی با آب پولزی تامین نمایند. دلری بازار، فرهاد رحمت، ناحیه عینی، اخبار. در مملکت با مقصدی با کسب آموزی جلب نمودن قشرهای جامعه خصوصا جوانان مرکزهای کسب آموزی و کورس‌های کوتاه مدت تشکیل کرده می‌شود. در چنین مرکزهای کسب آموزی جوانان در برابر صاحب کسب گردیدن همچنین صاحب سرتیفیکات می‌گردند. شرح بیشتر در تهیه خبرنگاران ما. ҷиҳати мусоидат ба шуғли аҳолии шаҳрвандони синну соли гуногун бо таъсиси марказ ва курсҳои омӯзишии кӯтоҳмуддат соҳибкасб мегарданд. феълан дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар заминаи амалишавии иқдомҳои созанда марказҳои муосири таълимӣ баҳри ҷалби сокинон фаъолият намуда саҳми онҳо дар ин самт назаррас мебошад. барои ноил гаштан ба ҳадафҳои стратегии мамлакат ҷиҳати омӯзиши касбу ҳунар ба нафарони беихтисос мусоидат намудан ба шуғли хусусӣ ва соҳибкории хурду миёна литсеи касбии техникии ноҳияи ёвон дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд аз моҳи октябри соли 2024 то моҳи декабри соли 2024 барои 65 нафар шахсони беихтисос аз ҷумла 31 зан 5 курси бозомӯзӣ 1 ва 2 моҳаро аз рӯи ихтисосҳои дузанда, қаннот, барқчӣ, кафшергари барқӣ ва челонгари автомобил ки дар бозори меҳнат серталаб мебошанд ташкил ва баргузор намуд. бо шуғл ва касб таъмин намудани нафарони бешуғл ва бекасб яке аз масъалаҳои муҳим ва афзалиятнок ба ҳисоб меравад. ташкилоти ҷамъиятии хайрарии ҳунар ва шукуфоӣ дар ҳамкорӣ бо литсеи касбии техникии ноҳияи ёбон курсҳои касбомӯзии 1 ва 2 моҳаро
از روی 5 اختصاص دوزنده، قنات، کفشیرگری برقی، چلانگری اتومبیل و برقچی تشکیل نمودند. 65 نفر این کورس ها را با موفقیت ختم نموده در شرایط تنتنوی صاحب شهادتنامه تخصصی نمونه دولتی گردیدند. تشکیل کورس‌های کوتاه‌مدتی آموزشی در این زمینه جلب نمودن شهروندان به کسب‌های جوابگوی طلبات بازار مهنت در مرکز توجه قرار داشته. برای در سطح ضروری برای ماندن این تدبیر از جانب ساختارهای مربوطه پیوسته تدبیرهای ضروری راه‌اندازی می‌گردد. طور تاکید گردید پس از ختم کورس مذکور به 65 نفر اشتراکچیان شهادتنامه سپرده شد. از این پس نفران آموزش دیده این کورس صاحب کسب‌های گوناگون گردیده برای به کار جلب شدن امکانیت وسیع را صاحب گردیدند. اقدام مذکور امکان می‌دهد که با استفاده از تجهیزات تأمین شده و ملکه‌های آموخته‌شان به شغل خصوصی مشغول گردیده صاحب درآمد بیشتر گردند. رئیست استفاده‌بری راه‌های ناحیه شاه منصور شهر دوشنبه با استفاده از گرمخانه‌های موسمی امکان دارند که در یک سال 1,400,000 نهال پرورش نمایند. معلومات بیشتر در گزارش زائر نصرالله‌زاده. зебову дилоро ва назарабо гардонидани пойтахти мамлакат шаҳри душанбе аз кабудизор кардани кӯчаву хиёбонҳо вобастагии калон дорад. дар 4 фасли сол новобаста аз вазъи ҳаво гулгаштҳои шаҳри душанбе бо гулҳои ороишӣ оро дода шуданд ки аз заҳмати софдилона ва шабонарӯзии гулпарварон дарак медиҳад. дар фасли зимистон барои бо гулҳои ороишӣ таъмин намудани кӯчаву хиёбонҳо ва роҳравҳои шаҳр гулпарварон ниҳолҳоро дар гармухонаҳо парвариш намуда баъдан ба берун мебароранд. раёсати истифодабарии роҳҳои ноҳияи шоҳмансури шаҳри душанбе бо истифода аз гармхонаҳои мавсимӣ ки 1000 метри квадратиро ташкил медиҳад имкон дорад ки дар як сол бо ҷалби 80 нафар корманд 1,400,000 ниҳол парвариш намояд ки онҳо аз пиёзаки гулҳои лола, садбарг, деворчаҳои ҳамешасабз ва ғайра иборат мебошанд. در توازن ریاست استفاده‌بری راه ناحیه شاه منصور 229,5 کیلومتر راههای اتومبیلگرد و زیاده از 630,000 متر کوادراتی راه پیاده‌گرد قرار دارند. ریاست استفاده‌بری راه ناحیه شاه منصور در توازن خود 3 عدد گرمخانه‌ها برای آماده نمودن گل‌های موسمی با هر یک موسم خود گل‌ها را پرورش می‌کند. گلپروران برای پرورش نمودن نهال‌های آرایشی دقت جدی ظاهر نموده قید می‌نمایند که هر زینه پرورش آنها نازکی‌های خود را دارد که در این روند از شنودن تخم‌ها، معین نمودن مقدار آب و خاک، با قوطی‌های الهیده گرفتن آنها و به کوچه برآوردن عبارت می‌باشند. یکی از گلپرورانی که سال‌های طولانی در آباد و زیبا و شکوفایی کوچه و خیابان‌های پایتخت مملکت سهمگذار است مکرمه عبدالرحمنова میباشد که همروزه به پرورش گل‌های آرایشی مشغول است. گل‌ها رنگ همین فرزند چخیر نگاهی میکنی گل‌ها را هم همین باید نگاهی کنی. آبش وقتش قطعیتی. گل‌های ما 4 فصل به میشود. بهاری، تابستانی، تیر ماهی و زمستانی. این حال ما حاضر گل‌های بهاری شناندستیم. ما می‌خواهیم که همین که همین گل‌های ما را بیند به خط خرسان شود. آباد و زیبا گردانیدن کشور مرامی هر یک ساکن مملکت است. از این رو هر یک فرد خودشناس و خودآگاه را میباید که در روند شکوفایی کوچه و خیابان‌ها سهمگذار باشند و از پایمال کردن مهنت شبانه روزی گلپروران خودداری نمایند. идомаи ахбор дар мамлакат ба рушди навъҳои гуногуни варзиш таваҷҷӯҳи махсус равона шуда инфрасохтори соҳа сол аз сол мукаммал гардонда мешавад. ба мақсади рушди намудҳои варзиши зимистона дар мамлакат шароити муосир муҳайё шуда варзишгарон барои иштирок дар мусобиқаҳои байналмилалӣ омода карда мешаванд. шарҳи бештар дар таҳияи раҳматшои обид. тоҷикистон низ аз соли 1992 аъзои комилҳуқуқи кумитаи байналмилалии олимпӣ буда ҳайати олимпичони тоҷикистон пайваста дар бузургтарин форми варзишгарони сайёра бозиҳои олимпӣ фаъолона иштирок менамоянд ва
ба дастоварҳои муҳими варзишӣ сарфароз шудаанд. Дар намудҳои зимистона бошад, Андрей Дригин ягона варзишгаре мебошад, ки аз соли 2002 дар бозиҳои зимистонаи Олимпӣ Солт Лейк Сити, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, соли 2006 дар бозиҳои зимистонаи Турини, Италия ва ҳамчунин соли 2010 дар бозиҳои Ванковер ва бо Алишер Қудратов бошад дар бозиҳои зимистонаи Сочи шарафи кишвари азизамон Тоҷикистонро ҳимоя карданд. ҳарчанд ки Тоҷикистон дар намудҳои зимистона ба натиҷаҳои баланди варзишӣ ноил нашуда бошад ҳам, аммо иштироки варзишгарони Тоҷикистон дар ин чорабиниҳо боиси ифтихор мебошад. Маҷмӯи лижаронию сайёҳии Сафедара дорои инфраструктураи замонавӣ буда, дар он ҷиҳати баргузории мусобиқаҳо аз намудҳои зимистона ва истироҳату фароғат тамоми шароитҳои зарурӣ муҳайё мебошанд. Ҳамарӯза меҳмонону сокинони мамлакат аз шароити муҳайёгардида ба таври васеъ истифода мебаранд. Маҷмӯи лижаронию сайёҳии Сафедара воқеан ба як мавзеи дилфреби истироҳатию фароғатӣ ва машқу тамрингоҳи намудҳои гуногуни варзиши зимистона табдил ёфтааст. мо аз амрико бори аввал аст ки ба тоҷикистон омадем ва айни ҳол дар маҷмӯаи сайёҳии Сафедара қарор дорем. таъссуроти аввалине ки мо ба худ гирифтем ин табиати зебову боду ҳавои тоза, кӯҳҳои баланду зебо ва мардуми меҳмоннавози Тоҷикистон аст. Маконе ки айни ҳол қарор дорем дар миёни кӯҳҳои пур аз барф сохта шудааст ва ҳамчунон мо дар ин ҷо бо бозиҳои гуногуне ки тавассути навтарин технологияҳо ба мо пешкаш мешавад машғул мешавем ва ин барои мо хеле ҷолиб ва шавқовар аст. бо назардошти он ки мавзеъ дар баландӣ 2400 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир шудааст, барф қариб дар ҳама фасли сол дар он ҷо дида мешавад. дар заминаи мавҷуд будани меҳмонхонаи замонавӣ бо шароити мукаммалбуду бош дар маҷмӯи лижаронию сайёҳии Сафедара таваҷҷӯҳи сайёҳонро бештар ҷалб намудааст ва шумораи онҳо ҳамасола афзоиш меёбад. меҳмонхонаи мавҷуда дар мавзеи дилфреб аз 4 ошона иборат буда, дорои хонаҳои иборат аз 2, 3 ва 4 ҳуҷраӣ мебошад. дар гӯшаи дигар бошад тарабхона, ошхона ва нуқтаҳои савдо ташкил карда шудааст ва ин омил низ боиси таваҷҷӯҳи бештари зоҳир намудани сайёҳон аз гӯшаву канори олам шудааст. нуқтаи нигаҳдории лавозимотҳо аз ҷумла барфгардонҳо ба талаботи замонавӣ мутобиқ карда шуда, дар онҳо ҷавонони болоиққат ва донандагони забонҳои англисӣ ва русӣ ба кор ҷалб гардиданд. дар ин мавзеи нотакрор барои таҳким ва рушди навъҳои варзиши зимистона тамоми шароит фароҳам оварда шудааст. бо мақсади рушд ва инкишофи варзиши лижаронӣ дар мамлакат ва ҳамзамон бо ин васила омода намудани ҷавонон наврасон ба ин намуди варзиш дар мавзеи Сафедара маркази варзишӣ бо 6 ҷои нишаст бунёд карда шудааст ва он имконият медиҳад ки ҷавонон наврасон бо истифода аз шароити беҳтари муҳайёшуда тамрин намуда дар мусобиқаҳои сатҳи минтақавию байналмилалӣ иштирок кунанд. дар маҷмӯа мутахассисони бо таҷрибаи соҳаи варзиши зимистона, мураббиёну роҳбаладон барои фароғати сайёҳону меҳмонон дар сатҳи олӣ хизмат мерасонанд. воқеан табиати бишосои Тоҷикистон дар ҳама фасли сол мафтункунанда аст. аз ҷумла маҷмӯи кӯҳии лижаронии Сафедара барои рушди намудҳои гуногуни сайёҳе ки имрӯз дар ҷаҳон хеле маъруф ва афзалиятнок мебошанд хеле мувофиқ аст. маҷмӯи кӯҳии лижаронии Сафедара шабона низ хело ҳам зебову назаррабо мебошад. агар мехоҳед ки солиму бардам, таби хуш ва рӯҳияи баланд дошта бошед, пас ба Сафедара биёед ва ба намудҳои зимистонаи варзиш машғул шавед. тамошобинони азизу арҷуманд, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. хайр, саломат бошед. салом бинандагони гиромӣ, шуморо бо вазъи ҳавои мамлакат барои пагоҳ 23 январи соли 2025 шинос менамоем. мутахассисони агентии обу ҳавошиносии мамлакат иттилоъ медиҳанд, ки дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҳаво тағйирёбанда пешгӯӣ шуда, дар ноҳияҳои алоҳидаи ғарби вилоят боришоти сусти барф ба амал меояд. дар шарқи вилоят ҳаво бебориш пешгӯӣ мешавад. ҳарорати ҳаво дар ғарби вилоят шабона 13-18 дараҷа ва рӯзона 1-6 дараҷа хунук мешавад. дар шарқи вилоят шабона 33-38 дараҷа хунук ва рӯзона 13-18 дараҷа хунук мешавад. дар вилояти Хатлон ҳаво тағйирёбанда, шабона дар ноҳияҳои алоҳида борон ва барф ба амал омада, дар баъзе ноҳияҳо туман мефарояд.
ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона аз 3 дараҷа хунук то 2 дараҷа гарм ва рӯзона 5-10 дараҷа гарм мешавад. Дар ноҳияҳои доманакӯҳӣ шабона 2-7 дараҷа хунук, рӯзона 2-7 дараҷа гарм мешавад. Дар вилояти Суғд ҳаво тағйирёбанда пешгӯӣ шуда, шабона дар ноҳияҳои алоҳида барф борида, дар баъзе ноҳияҳо туман мефарояд. ҳарорати ҳаво дар водиҳо 3-8 дараҷа хунук, рӯзона аз 5 дараҷа хунук то 2-7 дараҷа гарм мешавад. Дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 8-13 дараҷа хунук, рӯзона аз 5 дараҷа хунук то 6 дараҷа гарм мешавад. Дар ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ҳаво тағйирёбанда пешгӯӣ шуда, дар ноҳияҳои алоҳида барф борида, дар баъзе ноҳияҳо туман мефарояд. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона 1-6 дараҷа хунук, рӯзона 6-11 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 12-17 дараҷа хунук, рӯзона аз 1 дараҷа хунук то 4 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри Душанбе ҳаво тағйирёбанда пешгӯӣ шуда, баъзан ҳолатҳо барф меборад. ҳарорати ҳаво шабона аз 1 дараҷа хунук то 1 дараҷа гарм ва рӯзона бошад 3-5 дараҷа гарм мешавад. бинандагони гиромӣ, дар ҳама гуна вазъи боду ҳаво ба шумо таби хушу болидаро таманно дорем. хайр, саломат бошед. андозпурандагони муҳтарам, сармояи оинномавӣ ки дороии муассисони шахсони ҳуқуқӣ ба ҳисоб меравад, тибқи талаботи қонунгузорӣ бояд аз ҷониби муассисон дар давоми 1 сол аз лаҳзаи ба қайдгирии давлатии шахси ҳуқуқӣ ташаккул дода мешавад. кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон шуруъ аз моҳи ноябри соли 2024 расмиёти ташаккули сармояи оинномавии шахси ҳуқуқӣ дар шакли электронӣ бе ташриф овардан ба мақомоти андоз тавассути утоқи шахсии андозпуранда роҳандозӣ намудааст. барои дар шакли электронӣ ташаккулёбии сармояи оинномавӣ амалҳои зерин бояд анҷом дода шаванд. тавассути ҳуҷраи шахсии андозпуранда ба бахши ҳуҷҷатгузории электронӣ ворид шуда, аз саҳифаи дархостҳо зербахши ворид намудани маълумотҳо ба феҳриси ягонаи давлатиро интихоб намуда, бо пахш намудани тугмачаи ташкилкунии ариза маълумот оид ба аризадиҳанда ба таври автоматӣ ташаккул меёбад. агар сармояи оинномавӣ бо саҳми пулӣ ташаккул дода шавад, бо пахш намудани тугмачаи сабти нав маълумотҳои зерин ворид карда мешаванд. маълумот оид ба ҳаҷми маблағи сармояи оинномавии эълоншуда, оиди номгӯи ҳуҷҷати тасдиқкунандаи ташаккулёбии сармояи оинномавӣ, санаи ҳуҷҷат, мақомоте ки ҳуҷҷати тасдиқкунандаи ташаккулёбии сармояи оинномавиро додааст, аз ҷумла бонки хизматрасонро интихоб менамояд. агар сармояи оинномавӣ бо саҳми ғайри пулӣ аз ҳисоби амвол ташаккул дода шуда бошад, маълумот оиди мақоми ваколатдор яъне эксперти мустақил ки арзиши онро муайян намудааст, интихоб намуда тугмачаи сабткуниро пахш менамояд. ба қисмати замимакунии файлҳо ворид гардида, нусхаи ҳуҷҷати тасдиқкунандаи сармояи оинномавиро боргирӣ намуда ба қисмати абзор ворид менамояд. дурустии маълумотҳои воридгардида пеш аз ирсол намудан ба мақомоти андоз аз тарафи ариза тафтиш гардида, баъдан тугмачаи равонкунӣ ба мақомоти андозро пахш менамояд. бо анҷоми амалҳои номбаршуда сармояи оинномавии шахси ҳуқуқӣ ташаккул меёбад ва шумо метавонед ҳуҷҷати тасдиқкунандаро аз зербахши дархости маълумотҳо аз феҳриси ягонаи давлатӣ шакли электронии иқтибос аз феҳриси ягонаи давлатӣ бо QR-рамз дастрас намоед. барои гирифтани маълумоти иловагӣ метавонед тавассути рақами 151 ба маркази тамос ё телефони боварии 2330905 ба кумитаи андоз муроҷиат намоед. кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон.
имрӯзҳо дар бисёре аз кӯдакон норасоии калсий дида мешавад ва агар шумо дар кӯдаки хеш чунин аломатҳо ба монанди заифии умумӣ, натиҷаи ғайриқаноатбахш дар таҳсил, зуд хасташавӣ, калсий норм ба фарзанди шумо кӯмак мекунад. калсий норм маҷмӯи беназири калсий ва витамини D3 барои мустаҳкам кардани устухонҳо, дандонҳо ва афзоиши қад. аз дорухонаҳо пурсон шавед.